تاجیکان آینه تاریخی ملت با تاجیکستان استقبال 35 سالگی استقلالیت دولتی کارزاری ننگ همه روزه با زبان‌های گوناگون دنیا تاجیکستان با تشبس‌های بین‌المللی در سیارت دولت دوشنبه پیشروند خونه تشبسکار امید احتیاط تاجیکان و دنیا. فتح و فروغ نصرت صبح دانایی کتاب مقامات است. امنیت باید بیش از هر وقت در دیگر چند فصل هوشیار سال باشند. سیر و مسائل سیاحت اقتصادی، برای صنعتی و جهانگردان کشاورزی و علم اجتماعی فروغ معرفت محبوب راهنمای ما جامعه تاجیکستان آزاد و صاحب اختیار. دوست باشید، اتفاق باشید، شکرانه همین دولت کنید، شکرانه همین سرزمین کنید، شکرانه کنید که چنین وطن عزیز و محبوب دارید. ассалому алайкум бинандаҳои гиромӣ, барномаи иттилоотии ахборро аз телевизиони тоҷикистон манзури шумо менамоем. дар оғоз таваҷҷӯҳ намоед ба сархати хабарҳо. касса ҳазор лоиҳаи нодир ва занҷираи устувор бо дурнамои рушд, татбиқи босамари ин лоиҳаи минтақавӣ ва натиҷаҳои назарраси он. баргузории форуми сайёҳии наврӯз қадимтарин мероси маданию сайёҳии минтақа дар вилояти Соғ, муаррифии дастовардҳо ва тақвияти ҳамгироӣ. наврӯз иди занони ваҳдатсаро, баррасии масъалаҳои муҳим ва вусъати робитаҳои самаровар дар форуми байналмилалии занон. хизмат ба ватан рисолати ҷавонмардӣ, иҷрои саривақтии нақшаи даъвати баҳори ҷавонон ба хизмати ҳарбӣ дар як қатор шаҳру ноҳияҳои мамлакат. паҳншавии малах ва таъсири манфии он ба соҳаи кишоварзӣ, коркарди химиявии 128 000 гектар бар зидди малах дар шаҳру ноҳияҳои ҷумҳурӣ. истифодаи оқилонаи заминҳои наздиҳавлигӣ омили муҳими фаровонҳосилӣ, парвариши сабзавоти барвақтӣ ва гирифтани ҳосили дилхоҳ аз он. шарҳи ин ва дигар хабару гузоришҳо дар барномаи иттилоотии ахбор аз телевизиони тоҷикистон. имрӯз таҳти раёсати раиси маҷлиси намояндагони маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон Файзалӣ Идизода ҷаласаи навбатии иҷлосияи якуми маҷлиси намояндагони маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон даъвати ҳафтум баргузор гардид. дар иҷлосия созишнома дар бораи таҳкими алоқаи байни ҳамдигарии нақлиёти рӯизаминӣ дар Осиёи марказӣ, лоиҳаи қонуни ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи ворид намудани иловаҳо ба кодекси ҷиноятии ҷумҳурии тоҷикистон, лоиҳаи қонуни ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи ворид намудани тағйир ба кодекси ҳуқуқвайронкунии маъмурии ҷумҳурии тоҷикистон, лоиҳаи қонуни ҷумҳурии тоҷикистон оид ба ворид намудани тағйир ба қонуни ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи дигар пардохтҳои ҳатмӣ ба бюҷет, лоиҳаи қонуни ҷумҳурии тоҷикистон оид ба ворид намудани тағйир ба қонуни ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи дигар пардохтҳои ҳатмӣ ба бюҷет, лоиҳаи қонуни ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи ворид намудани илова ба кодекси андози ҷумҳурии тоҷикистон, лоиҳаи қонуни ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи ворид намудани илова ба кодекси гумруки ҷумҳурии тоҷикистон, лоиҳаи қонуни ҷумҳурии тоҷикистон оид ба ворид намудани тағйирот ба кодекси андози ҷумҳурии тоҷикистон ва лоиҳаи қонуни ҷумҳурии тоҷикистон оид ба ворид намудани тағйир ба кодекси андози ҷумҳурии тоҷикистон мавриди баррасӣ қарор гирифта, аз рӯи ҳамаи масъалаҳои баррасӣ гардида қарорҳои дахлдор қабул карда шуд. идомаи ахбор. касса ҳазор лоиҳаи нодир ва занҷираи устувор бо дурнамои рушд, лоиҳаи бузург ва камназири минтақавӣ касса ҳазор тоҷикистон, қирғизистон, афғонистон ва покистонро бо имконоти фарохи энергетикӣ мерасонад. ташаббускори асосӣ ва нахустини бунёди хати барқии баландшиддати касса ҳазор президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мебошад. аҳамияти лоиҳаи минтақавии касса ҳазор кӯшишҳои чаҳор кишвари ҳамоҳангро барои беҳтар кардани дастрасӣ ба нерӯи барқ, ҳамгироӣ ва тавсеяи бозорҳо барои мусоидат ба тиҷорат ва дарёфти роҳҳои ҳалли устувори идоракунии об пурра мекунад. ин аст ки дар заминаи ҳамгироӣ ва ҳампаймонӣ раванди татбиқи ин лоиҳаи минтақавӣ ба натиҷаҳои назаррас ноил гардида бо дастовардҳо ба қайд гирифта мешавад. шарҳи Фахриддини Муҳаммад Юсуф.
пул ё худ занҷираи мустаҳками ҳамкориҳо. кассаҳазор лоиҳаи нодир ва дорои дурнамои самаровар имконоти дастрасиро ба иқтисоди қавӣ таҳким хоҳад бахшид. дар марҳилаи кунунӣ дар олам ҷумҳурии тоҷикистон бо пешоҳангӣ ва иқдомҳои наҷиб аз ҷониби президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон чун кишвари ташаббускор дар ҳалли масоили глобалӣ ва таъсиргузор дар танзими равандҳои минтақа шинохта шудааст. дар ин замина беҳсозии вазъи соҳаҳои иқтисоди миллӣ бо истифодаи самараноки захираву иқтидориҳои молиявӣ, истеҳсолӣ ва табиии кишвар чун тақозои замон аз рӯи сиёсати самаранок хоста татбиқи барнома ва нақшаҳои ҳадафноки рушд амалӣ мешаванд. инак ташаббуси навбатии дорои дурнамои нек ва имконоти фарохи иқтисодию тиҷоратӣ ва иҷтимоӣ. тарҳи ғайриоддӣ кассаҳазор чун занҷираи устувори энергетикӣ зери паймони хос осиёи марказӣ ва осиёи ҷанубиро бо ҳадафҳои рушд мепайвандад. кассаҳазор маънои осиёи марказӣ ва осиёи ҷанубӣ дорад. ин як пул, як долоне ҳаст ки минтақаи осиёи марказӣ бо минтақаи осиёи ҷанубине ки пайваст мешаванду ва муносибатҳои тиҷоратӣ, муносибатҳои ҳамсоягӣ ва дӯстӣ тавассути ин хатти интиқоли барқане ки пурра ифода меёбанд. агар аз лиҳози муҳимият гӯем, лоиҳаи беназир аст, лоиҳаи нодир аст. чунин лоиҳа дар минтақаи на осиёи марказӣ ва на осиёи ҷанубӣ то ин муддат татбиқ нашуда буд. яъне ки агар ки назар ба ҳамин сохтори лоиҳа агар имрӯз назар андозем, на танҳо бунёди инфрасохтори барқӣ ва гирифтани даромад аз ҷониби ширкатҳои энергетикӣ ин як қисмати лоиҳа аст. қисмати дигари лоиҳа ин аҳамияти иҷтимоиву иқтисодӣ барои маҳаллаҳое ки дар ҳамин долони гузариши хатти интиқоли барқ зиндагӣ мекунанд. инфрасохтори муосир, хизматрасонии фарохи иҷтимоӣ ва рушди фарогир бо такя ба лоиҳаи беҳамтоқ. хоста системаи устувори минтақавии интиқолдиҳандаи барқ ба истеъмолкунандагон ҳам имконоти устувори тиҷоратӣ ва ҳам рушди маҳаллу зиндагии шоистаро дар ҳар манзил дастёб мегардонад. дар ин замина нишондиҳандаҳои раванди татбиқи лоиҳаи минтақавии интиқолдиҳандаи нерӯи барқ кассаҳазор бо фаъолсозии инфрасохтори зарурӣ ба қайд гирифта мешавад. санаи 31 марти соли 2025 дар шароити тантанавӣ бо иштироки сарони давлатҳои тоҷикистон ва қирғизистон яке аз қисматҳои лоиҳаи минтақавии хатти интиқоли барқи кассаҳазор ба истифода дода шуд. яъне ки хатти интиқоли барқ оғоз мешавад аз зеризгоҳи 500 киловолтаи датка то зеризгоҳи барқии суғд бо масофаи 480 километр ба истифода дода шуд. ин қисмати хатти интиқоли барқ аслан хатти интиқоли барқи ҷараёни тағйирёбанда мебошад ки барои интиқол додани нерӯи барқ аз ҷумҳурии қирғизистон ба ҷумҳурии тоҷикистон дар доираи лоиҳа кассаҳазор ва ҳамчунин дар шароити аз навпайвастшавӣ ба низоми ягонаи осиёи марказӣ имкон фароҳам оварда мешавад ки дар мавсиме ки тоҷикистон имконияти содир кардани нерӯи барқро дорад метавонад ки тавассути ин хатти интиқоли барқ ба ҷумҳурии қирғизистон ва ба тарафи ҷануби қазоқистон низ нерӯи барқро ки истеҳсол кунад ки аз ду лиҳоз ҳам метавонад ки тавассути хатти интиқоли барқ нерӯи барқ ба тоҷикистон ворид карда шавад ва ҳамчунин аз ҷумҳурии тоҷикистон ба ҷумҳурии қирғизистон ва қазоқистон нерӯи барқ содир карда шавад. энергия бо эътимод бунёди пули энергетикӣ аз асоснокунии техникии иқтисодии лоиҳа соли 2009 шурӯъ гардида соли 2011 аз нуқтаи назари тиҷоратӣ низ тасдиқ шуда буд. ҳамин тариқ саҳифаи нахустини таърихи 12 майи соли 2016 бо оғози раванди татбиқи лоиҳаи минтақавии интиқоли нерӯи барқи кассаҳазор боз гардид. дар ин рӯз бо иштироки президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон ва намояндагони воломақоми кишварҳои татбиқкунандаи лоиҳаи кассаҳазор расман ба оғози корҳои бунёдӣ асос гузошта шуд. кассаҳазор аввалин тарҳи муштараки байни минтақавии осиёи марказӣ ва осиёи ҷанубӣ буда пайвасти шабакаҳои барқи ҷумҳурии тоҷикистон, қирғизистон, афғонистон ва ҷумҳурии исломии покистонро дар бар мегирад. ин тарҳ норасоии нерӯи барқро коҳиш дода дар ташаккули бозори энергетикӣ ба роҳ мондани ҳамкориҳои тиҷоратии кишварҳои шарик, таъсиси ҷойҳои навикорӣ бо дар назардошти як қатор манфиатҳои иқтисодӣ, иҷтимоӣ ва экологӣ ҳиссагузор хоҳад буд. қадами устувор марҳилаи аввал хатти баландшиддати 500 киловаттаи интиқоли нерӯи барқ аз даткаи қирғизистон ба хуҷанди тоҷикистон сифатнок амалӣ гардид ва ҳам сохтмони хатти баландшиддат аз тоҷикистон ба афғонистон ва аз он кишвар ба покистон бо дарозии 750 километр инфрасохтори лоиҳавӣ аст. лоиҳаи минтақавии кассаҳазор имрӯз дар шароити агар дар қисмати тоҷикистон гӯем аллакай тамоми инфрасохтори зарурӣ пурра сохта шудааст.
ва айни замон санҷишҳои техникӣ дар зеризгоҳи конверторӣ гузаронда шуда истодааст ва аз лиҳози омодабошӣ ҷумҳурии Тоҷикистон айни замон иншоотҳои мо барои истифодабарӣ яке омода мебошанд. Дар ҷумҳурии Покистон бошад айни замон сохтмони хатти интиқоли барқ ва зеризгоҳи дар марҳилаи анҷомёбӣ қарор дорад ва дар назар гирифта шудааст ки то моҳи августи соли ҳамин 2025 тамоми иншоот барои истифодабарӣ омода карда мешаванд. Дар ҷумҳурии Афғонистон бошад ба соли 2021 яке корҳо бо дар назар дошти манъ шудани маблағгузорӣ дар Афғонистон корҳои сохтмонӣ манъ шуда буданд ва дар бо ташаббусҳои пешвои муаззами миллат соли гузашта аз давлатҳои аъзои лоиҳа даъват ба амал оварда шуд ки дар якҷоягӣ ба Бонки Умумиҷоҳонӣ муроҷиат карда шавад ки то ба таври истисно қисмати афғонистонии лоиҳа маблағгузориаш оғоз карда шавад ва чунин дар шароити як қатор корбариҳо бо давлатҳои аъзо ва Бонки Умумиҷоҳонӣ моҳи феврали соли гузашта шӯрои директорини Бонки Умумиҷоҳонӣ маблағгузории қисмати афғонистонии лоиҳаро ба таври истисно ҳамчун лоиҳаи минтақавӣ эҳё намуданд тавассути гузарондани як қатор чорабиниҳо вобаста ба иҷрои талаботҳои экологию иҷтимоӣ аллакай дар се минтақаи Қундуз, минтақаи Бағлон ва минтақаи Паншер корҳои сохтмонӣ эҳё гарданд ва дар дигар қисматҳо бошад вобаста ба ҷудо намудани қитъаҳои замин корҳо рафта истоданд. Кассаҳазор аз ҷумлаи лоиҳаҳои бузурги минтақавии энергетикӣ мебошад ки бо ташаббуси Тоҷикистон ҳамоҳангиро ба вуҷуд оварда дар раванди татбиқи саривақтии он ҳамдастии амиқ дар баробари таъмини рушди иҷтимоию иқтисодии кишварҳои минтақа бо халқаи мустаҳками энергетикӣ пайваст гардид ки ҳамкориро дар дигар арсаҳои ҳаётан муҳим тақвият мебахшад. Тарҳи Кассаҳазор унсури калидии бозори энергетикии минтақа ва пайвандсози тавлидкунандагону истеъмолкунандагони нерӯи барқ арзёбӣ мешавад. Ин лоиҳа воситаи муосири амаликунонии меъёрҳои нави тиҷоратӣ ва фановариҳои муосир дар иқтисодиёти давлатҳо маънидод мегардад ки дар раванди татбиқи он шарикони рушд нақши муҳим доранд. ёдрас мешавем ки ҷараёни амалисозии лоиҳа марҳилаҳои хосро шурӯъ аз асоснокунӣ то ба зарфиятҳои иҷрошаванда дар бар гирифта 4 давлатро ба ҳам мепайвандад. Дар ин замина барои сохтмони зиёда аз 1342 километр хатти интиқоли барқи доимӣ ва тағйирёбандаи баландшиддат, бунёди зеристгоҳҳои тавлиддиҳандаи ҷараёни барқ яъне конвертерҳо ва истифодаи таҷҳизоти навтарин чораҳои муассир андешида шуданд. Дар ҳудуди ҷумҳурии Тоҷикистон ва ҷумҳурии Қирғизистон тахминан $50 миллион Иёлоти Муттаҳидаи Амрико ҷалб карда шуд ва инфраструктури иҷтимоию иқтисодӣ бунёд карда шуд. Тамоми инфраструктури барқи ҳамон маҳаллое ки дар атрофи хатти интиқоли барқ зиндагӣ мекарданд, яке долони гузариши хатти интиқоли барқ 1.5 километр аз ин тараф, 1.5 километр аз ин тарафи хатти интиқоли барқ, тамоми инфраструктур, мактабҳо, боғчаҳои кӯдакона пурра аз навсозӣ карда шуданд, хаттҳои интиқоли барқ аз навсозӣ карда шуданд ва дар оянда дар ҳар 1 киловаттсоат нерӯи барқе ки дар тавассути хатти интиқоли барқ содир карда мешавад, дар ҳамин киловаттҳо як ҳиссаи муайян барои рушди иқтисодӣ иҷтимоии маҳаллаҳое ки дар ҳамин долони гузариши хатти интиқоли барқ зиндагӣ мекунанд барои манфиати аҳлаҳо пешбинӣ шудааст. Лоиҳа як попрук барои рушди ҳамкориҳо, рушди муносибатҳои ҳамҷаворӣ байни ҳамин давлатҳои Осиёи Марказӣ номидан мумкин аст. Кассаҳазор боз як қадами муҳим устувор дар таҳкими системаҳои барқи Осиёи Марказӣ ва Осиёи Ҷанубӣ мебошад. Лоиҳа тавассути мусоидат ба даромадҳои содиротии нерӯи барқ барои кишварҳои Осиёи Марказӣ ва коҳиш додани норасоии нерӯи барқ дар кишварҳои Осиёи Ҷанубӣ дурнамои рушди ҳарду минтақаро беҳтар мекунад. ин тарх унсури калидӣ барои ноил шудан ба рушди устувори иқтисодӣ дар минтақа хоҳад буд. татбиқи лоиҳаи Кассаҳазор аз гомҳои нахустинест дар раванди амалӣ намудани маҷмӯи тадбирҳо ва мувофиқаҳои муштарак бо мақсади таҳкими робитаҳои коммуникатсионӣ ва инфраструктурӣ миёни кишварҳои минтақаҳои Осиёи Марказӣ ва Осиёи Ҷанубӣ ки минбаъд барои рушду шукуфоӣ ва саодату осудагии мардумони он мусоидат намуда барои иқдомҳои минбаъда дар ин самт замина хоҳад гузошт. ҳамкориҳои судма ва ҳамгироӣ дар заминаи марҳилаи сифатаннави муносибатҳои ҳасана байни Тоҷикистон, Узбекистон ва Қирғизистон. Дар идомаи тантанаҳои идона ба муносибати ҷашни байналмилалии Наврӯз дар вилояти Суғд, форуми сайёҳӣ таҳти унвони Наврӯз қадимтарин мероси маданию сайёҳии минтақа баргузор гардид. Идомаи мавзӯъ дар гузориши Маҳмуд Аҳмадзода ва Дилшод Юсуфӣ. форуми Наврӯз қадимтарин мероси маданию сайёҳии минтақа
дар шаҳри хуҷанди вилояти суғд бо ширкати намояндагони ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон, кумитаи рушди сайёҳӣ, ҳайати намояндагони соҳаи сайёҳии ҷумҳурии ӯзбекистон ва қирғизистон сурат гирифта, дар кори он ширкаткунандагон вобаста ба расму оинҳои миллию мардумӣ, таҷлили ҷашни наврӯз ва имкониятҳои ҷалби сайёҳони хориҷӣ ба кишварҳо, рафтуомади шаҳрвандони ҷумҳурии тоҷикистон ба ҷумҳурии ӯзбекистон, қирғизистон ва аз он кишварҳо ба ҷумҳурии тоҷикистон, ташкили визаи ягонаи сайёҳӣ, фазои мусоиди гардишгарӣ, дигар як қатор масъалаҳои дахлдор ба соҳа мавриди назар қарор дода шуд. таъкид гардид ки дар ҷумҳурии тоҷикистон мавзеъҳои зиёди таърихию фарҳангӣ, кӯлу дарё, осоишгоҳҳои истироҳатию табобатӣ мавҷуд аст. ҳамзамон барои истироҳати хушу хотирмони сайёҳон, хатсайрҳои нақлиётӣ, меҳмонхонаҳо бо шароити замони муосир фаъолият доранд, ки таваҷҷӯҳи меҳмонону сайёҳон ба дидани зебоиҳо зиёд аст. аз ин лиҳоз таҳкими робитаҳои кишварҳои минтақа дар самти сайёҳӣ зарур шуморида шуд. дар арафаи ҷашни наврӯзи байналмилал гузаргоҳи байни ҷумҳурии тоҷикистон ва ҷумҳурии қирғизистон боз шуд ки ин сабаби зиёдшавии сайёҳони дохиливу хориҷӣ мебошад. аллакай шумораи зиёди сайёҳони хориҷӣ ҳам аз ҷумҳуриҳои ӯзбекистон ва хосатан худи шаҳрвандони қирғизистон бисёр ворид мешаванд тавассути ин гузаргоҳ. ва албатта ки имрӯз боз ҳам барои рушд ёфтани соҳаи сайёҳӣ форуме ҳаст ки ин ҷонибҳо байни якдигар шартномабандӣ мекунанд ва даъвати якдигар менамоянд. дар форум намояндагони ҷумҳурии қирғизистон ва ӯзбекистон таъкид доштанд ки баҳри минбаъд рушд додани соҳаи сайёҳӣ пеш аз ҳама ба таври муштарак муаррифии имкониятҳои сайёҳии минтақа ба ҷаҳон, фаъолияти ширкатҳои муштарак барои қабули сайёҳони кишварҳои аврупо, амрико ва дигар кишварҳои дур барои муаррифии имкониятҳои сайёҳӣ ва ҷалби бештари сайёҳон мусоидат мекунад. форуми байналмилалии наврӯз қадимтарин мероси маданию сайёҳии минтақа, ки дар вилояти суғд бо ширкати намояндагони ҷумҳурии тоҷикистон, ӯзбекистон ва қирғизистон сурат гирифт, масъулин раванди ҳамкориҳо дар самти сайёҳӣ, ҳалли масъалаҳои дар ин самт вуҷуд дошта, баҳри дар оянда тақвият бахшидани ҳамкориҳо тавофуқ намуданд. вусъати ҳамкориҳои гуногун ҷанбаи се давлати ҳамҷавор тоҷикистон, қирғизистон ва ӯзбекистон. наврӯз иди занони ваҳдатсаро таҳти ҳамин унвон дар шаҳри хуҷанд форуми байналмилалии занон доир гардид ки дар он муҳимтарин масъалаҳо мавриди таҳлилу баррасӣ қарор гирифтанд. тафсилоти бештар дар гузориши навбатӣ. наврӯз иди занони ваҳдатсаро, форуми байналмилалӣ ки дар шаҳри хуҷанд сурат гирифт, идомабахши робитаҳои дипломатӣ, дӯстию ҳамкории ҷумҳурии тоҷикистон, ӯзбекистон ва қирғизистон буда, имрӯз намояндагони се кишвари дӯсту ҳамсоя ширкат намуданд. форуми мазкур ки бештар ҷанбаи фарҳангӣ, тақвияти робитаҳои тиҷоратию маърифатӣ байни кишварҳоро дорад, баҳри бештар ба роҳ мондани ҳамкориҳо дар самти фарҳанг, корҳои ҳунармандӣ, такмили таҷрибаи якдигар дар саҳни кохи суғдиён аз тарафи намояндагони кумитаи кор бо занон ва оилӣ назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон дар якҷойгӣ бо масъулини маҳал намоиши фарҳангу ҳунар, расму оинҳои миллию мардумӣ доир карда шуд. намояндагони ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон меҳмонон аз ҷумҳурии ӯзбекистон ва қирғизистонро ба намоишгоҳ маҳсули кори ҳунармандон дар сохтани ашё, пешниҳоди таому анъанаҳои миллӣ шинос намуданд. ва имрӯз заноне ки аз ҷумҳурии тоҷикистон ва аз ҷумҳурии бародари ӯзбекистон, заноне ки аз ҷумҳурии қирғизистон тавонистанд ки дар як фазои озод, осоишта ва асос дар фазои дӯстона, дар фазое ки имрӯз мо дар як мавҷи дӯстӣ бо ҳам ва рафоқат қарор дорем, ин форумро баргузор намоянд. форуми байналмилалӣ дар толори кохи суғдиён идома ёфта, дар он намояндагони ҷумҳурии тоҷикистон, ӯзбекистон ва қирғизистон дар баромади хеш таъкид доштанд ки ҳадафи асосии он фароҳам овардани фазои идона ва таҳкими ваҳдати занон, нақши занон дар ҳифз ва нигоҳдошти анъанаҳои миллӣ ва мубодилаи таҷриба дар самти соҳибкории занон мебошад. дар доираи форуми байналмилалии наврӯз иди занони ваҳдатсаро ширкаткунандагон масъалаҳои суннатҳои муштараки мардуми осиёи марказӣ, нақши ҷашни наврӯз дар таҳкими равобити дӯстонии давлатҳои осиёи марказӣ, инчунин саҳми занон дар таҳкими сулҳ ва рушди иқтисоди минтақаро баррасӣ намуданд. Мы делегация из Кыргызстана, мы очень рады принять такое участие. мо намояндагони ҷумҳурии қирғизистон дар имрӯза форум иштирок карда таъссуроти нек бардоштем. доир ба робитаҳои минбаъда пешниҳоди судманд сурат гирифт ва ман фикр мекунам баргузории чунин форумҳо ба манфиати кишварҳои минтақа аст.
Biz mana kechadan beri juda ham bir quvonchli, bir qanaqadir bir atmosferada yashayapmiz. мо намояндагони ҷумҳурии Ӯзбекистон беҳад хушнуд ҳастем, ки моро халқи Тоҷикистон бо чеҳраи шод қабул карданд. Расму оинҳои мардуми тоҷику ӯзбек ба ҳам бисёр наздик аст. мо имрӯз худро шод ҳис кардем. аз роҳбарони ҷумҳуриҳои Тоҷикистон ва Ӯзбекистон миннат дорем, ки робитаҳо нек ба роҳ монда шудааст. мо бо ҳам наздик ҳастем, рафту омад, доду гирифт мекунем. дар имрӯза форум бисёр масъалаҳои муҳими фарҳангӣ ҳамкорӣ мавриди назар қарор гирифт ва мо бояд барои мустаҳкам шудани робитаҳо бештар талош намоем. ҳамзамон зимни ҷаласаҳои панелии форум муовини сарвазири ҷумҳурии Тоҷикистон ва муовини сарвазири ҷумҳурии Ӯзбекистон зоир ба масъалаҳои муҳим вобаста ба тавсея бахшидани раванди дӯстӣ байни мардуми тоҷику ӯзбек, тақвияти ҳамкориҳо, рафтуомад, баргузории чорабиниҳои фарҳангии муштарак дар ҷумҳурии Тоҷикистон ва ҷумҳурии Ӯзбекистон бо иштироки занон, такмили таҷрибаи ҳунармандон, қавӣ намудани робитаҳои тиҷоратиро муҳим арзёбӣ карда таъкид доштанд, ки ин омилҳо барои иҷрои бандҳои шартномаҳои байнидавлатӣ ва мустаҳкамшавии робитаҳои дӯстию ҳамсоягӣ мусоидат менамояд. дар заминаи сиёсати бобарору ояндабинонаи сарони давлатҳои дӯсту ҳамсоя президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, президенти ҷумҳурии Қирғизистон муҳтарам Садир Жапаров ва президенти ҷумҳурии Ӯзбекистон муҳтарам Шавкат Мирзиёев дар ҳошияи тантанаҳои ҷашни байналмилалии Наврӯз дар нуқтаи пайвастшавии сарҳадҳои давлатии Тоҷикистон, Қирғизистон ва Ӯзбекистон стелаи рамзӣ ифтитоҳ гардид. ин сутуни рамзӣ бо нишони эҳтиром ба ҳамсоягии нек, ҳамдигарфаҳмӣ ва талоши муштарак барои пояндагии сулҳу субот бунёд шудааст. шарҳи бештари мавзӯъ дар гузориши Собир Аюбӣ ва Саҳбон Қурбонов. дар рӯзҳои таҷлили наврӯзи фархундапай маросими ифтитоҳи стелаи рамзӣ дар нуқтаи пайванди сарҳадҳои давлатии Тоҷикистон, Қирғизистон ва Ӯзбекистон доир гардида, ин падидаи нек бо ҳарфҳои заррин дар таърихи дӯстии мардуми тоҷику ӯзбек ва қирғиз сабт хоҳад шуд. чорабинӣ дар доираи маросими имзои шартнома миёни ҷумҳурии Тоҷикистон, ҷумҳурии Қирғизистон ва ҷумҳурии Ӯзбекистон дар бораи нуқтаи пайвастшавии сарҳадҳои давлатии се кишвар сурат гирифта, дар он муовинони сарвазири се кишвар ва сокинони вилоятҳои назди сарҳадии Тоҷикистону Ӯзбекистон ва Қирғизистон иштирок намуданд. сарони давлатҳо муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, муҳтарам Садир Жапаров ва муҳтарам Шавкат Мирзиёев дар фазои тантанавӣ дар маросими ифтитоҳи фосилавии стелаи рамзӣ иштирок намуданд. дар майдони ифтитоҳи иншоот садои карнаю сурнай ва мусиқӣ танинандоз гашта, дар чеҳраи иштирокдорони чорабинӣ шодиву нишод, эҳсоси умед ба ояндаи равшан ва итминони комил ба он ки дӯстиву ҳамкории се миллат дигарбора рушд хоҳад кард ҳувайдо буд. имрӯз албатта кушода шудани ин муҷассама ин рамзи дӯстии се халқ аст, вале гузашта аз он асрҳои аср ин рамз халқҳои моро бо ҳам пайванд нигоҳ хоҳад дошт. нигоҳ кунед, он як пойдевор дорад ки аз он се шоха баромадааст, яъне ӯзбек, тоҷик ва қирғиз. ман фикр мекунам ки ин рӯз дар саҳифаҳои таърихи давлатҳоямон бо ҳарфҳои заррин сабт хоҳад шуд ва ин муҷассама чун рамзи дӯстии се халқ асрҳои аср боқӣ хоҳад монд. ба шарофати сиёсати дурусти роҳбарони давлатҳоямон имкон пайдо кардем ки боз ҳам бо ҳам рафтуомад кунем, муносибатҳои дӯстиямонро идома диҳем. бо шукрона аз он ки дар як замин зиндагӣ дорему аз як ҳаво нафас мекашем, бояд ки мо қирғизҳову тоҷикон ва ӯзбекҳо дасти ҳам гирифта чун дӯсту бародар зиндагӣ кунем. бояд гуфт ки муҳимияти ҳифз ва таҳкими ҳусни ҳамҷаворӣ ва робитаҳои мутақобилан судманди се кишвари ҳамсоя Тоҷикистону Ӯзбекистон ва Қирғизистон ки дар асоси арзишҳои умумии рӯҳонӣ ва анъанаҳои ғании дӯстӣ бунёд ёфтанд ва эҳтироми мутақобила ки аз қаъри таърих реша мегиранд, зимни мулоқоти президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо президенти ҷумҳурии Қирғизистон муҳтарам Садир Жапаров ва президенти ҷумҳурии Ӯзбекистон муҳтарам Шавкат
мирзиёев таъкид гардид. президенти давлати мо муҳтарам эмомалӣ раҳмон ба имзорасии шартнома миёни ҷумҳурии тоҷикистон қирғизистон ва ӯзбекистон дар бораи нуқтаи пайвастшавии сарҳадҳои давлатии се кишварро рӯйдоди бисёр муҳим арзёбӣ намуданд. маврид ба зикр аст ки ин рӯйдод рамзи эҳтиром, ҳамдигарфаҳмӣ ва талоши муштарак барои сулҳу шукуфоист. собир аюбӣ, саҳбон қурбонов, ахбор. мавзӯи дигар: хизмат ба ватан қарзи виҷдонӣ ва фарзандӣ буда, бо иҷрои он ҷавонон аз мактаби шуҷоату мардонагӣ мегузаранд ва ҷисману рӯҳан обу тоб меёбанд. давоми солҳои соҳиб истиқлолӣ бо дастгирии ҳамаҷонибаи президенти ҷумҳурии тоҷикистон, пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон, инфрасохтури артиши миллӣ мукаммал гардида, он ба як нерӯи пурқудрат ва кафили амнияду оромии мамлакат табдил ёфтааст. ҳамин аст ки ҷавонон бо ифтихороти хос ба сафи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии тоҷикистон шомил гардида, хизмати ҳарбиро бо садоқату матиниродагӣ адо менамоянд. дар рӯзи аввали даъвати баҳории ҷавонон ба хизмати ҳарбӣ пурра иҷро шудани нақшаи даъват дар як қатор шаҳру ноҳияҳои мамлакат далели ин гуфтаҳо мебошад. бо мақсади хушу хотирмон гузаронидани маъракаи гусели навазкарон ба сафи қувваҳои мусаллаҳи кишвар дар ноҳияи восе чорабинии бошукӯҳ баргузор гардид ки дар он собиқадорони меҳнат, кормандони касбу кори гуногун, ҷавонони шуҷоу далер ва волидони даъватшавандагон иштирок намуданд. зимни ҷамъомади тантанавӣ аз ҷасорату мардонагии ҳомиёни ватан ёдрас шуда, пеш аз ҳама ба падару модарон ва омӯзгорон барои тарбияи дурусти чунин ҷавонони боматонат изҳори қаноатмандӣ кард ва афзуд, ҳар як ҷавони даврони соҳиби истиқлол дарк менамояд ки сарфармондеҳи олии қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии тоҷикистон генерали артиш муҳтарам эмомалӣ раҳмон кафили асли сулҳу субот ва амнияту якпорчагии тоҷикистон мебошанд. аз ин рӯ даъват ба амал оварда шуд ки на танҳо дар забон, балки дар амал тамоми нерӯи худро ба он равона созем то дар кору пайкори рӯзмарраи худ пайравони воқеии пешвои миллат бошем. ман сайдчой саид муҳаммад баъди хатми факултаи молия ва қарзи донишгоҳи иқлоб ба комиссарияти ҳарбии ноҳия омада худро сабти ном карда ва дар қатори дигар ҷавонҳо ҳамчун сарбози ватан ба сафи артиши миллӣ равона мегардам. мехоҳам ки ватани худро муҳофизат намоям. сари вақт ба комиссарияти ҳарбӣ ҳозир шудани ҷавонмардони синни даъватӣ баъди хатми муассисаҳои олии касбӣ ва дар ин замина иҷрои нақшаи даъвати баҳории ҷавонон ба сафи қувваҳои мусаллаҳ дар ноҳияи восе, шаҳодати андешидани тадбирҳои саривақтӣ дар самти баландбардоштани оммафаҳмонӣ ва бедор намудани эҳсоси ватанпарастии ҷавонон аз ҷониби масъулон мебошад. аз чеҳраи волидони даъватшудагон баръало аён буд ки онҳо аз тарбияи ҳарбӣ ватандӯстӣ ва иҷрои қарзи виҷдонии фарзандони худ ифтихору сарфарозанд. ман абдулҳақзода сунатуллои ҳабибулло аз ҷамоати худои раҷаб деҳаи пишони боло имрӯз ба сафи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии тоҷикистон даъват шудам ва хизмати ҳарбӣ ки дусола ҳаст онро ба итмом расонам ва мехоҳам баҳри кишварам содиқона хизмат карда ва аз падару модарони худам ва дигаронро муҳофизат кунам. ба ин муносибат аз ҷониби занону бонувон маросими нонгазон сурат гирифт ки ин пеш аз ҳама бо мақсади ҳавасмандгардонӣ, беҳтар намудани раванди даъвати ҷавонон ба сафи қувваҳои мусаллаҳ, баландбардоштани ҳисси ватандӯстӣ ва ифтихори миллии ҷавонон нигаронида шудааст. дар идомаи чорабинӣ ба чанд тан навазкарон ки ба курсҳои кӯтоҳмуддати ронандагӣ фаро гирифта шуданд дар вазъияти тантанавӣ шаҳодатномаҳои ронандагӣ, инчунин ба дигар ҷавонони далеру ҳомии ватан ки имрӯз сарбаландона роҳи хизмат дар сафи артишро пеш гирифтанд, ифтихорномаҳои кумитаи иҷроияи ҳизби халқии демократии тоҷикистон ва бахши кор бо ҷавонон ва варзиши ноҳияи восе супорида шуд. дар фарҷом баҳри волидарӯҳии иштирокчиёни чорабинӣ барномаи мукаммали фарҳангии иборат аз суруду таронаҳои дилнишин пешниҳод карда шуд. ин тантанаи шодиву фараҳи сокинони ноҳияи мир Саид Алии Ҳамадонӣ аст ки ба муносибати оғози мавсими баҳории гусели навдаъватшудагон барои шомил шудан ба сафи қувваҳои мусаллаҳи мамлакат дар ҳамоҳангӣ бо навои суруду мусиқӣ ва шиору овезаҳои ҷашнӣ фазоро фарогир шудааст. ба ин муносибат бо иштироки намояндагони мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатӣ, намояндагони касбу кори гуногун, гурӯҳи навдаъватшудагон ва волидони онҳо шурӯъ аз назди муассисаи комиссарияти ҳарбии ноҳия то кӯчаи марказӣ ки макони асосии баргузории чорабинии ҷашнӣ интихоб шуда буд, бо табли шодиву сурури беинтиҳо роҳпаймоӣ идона доир гардид. оростани чунин маросими ҷашнӣ ва дар шакли оммавӣ қайд кардани рӯзи гусели навазкарон ки ба ҳукми анъана даромадааст рамзӣ буда, баёнгари таъмини сулҳу субот дар кишвар ва муттаҳидии мардуми тоҷикистон аст ки сарчашмаи асосии пойдории ин арзишҳо пеш аз ҳама аз устувории артиши миллӣ ибтидо мегирад. пас месазад ки ин рӯзро бо ифтихор таҷлил кард. бо ташаббус ва дастгириҳои ҳамешагии сарфармондеҳи олии қувваҳои
қувваҳои мусаллаҳ, президенти ҷумҳурии тоҷикистон, пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон таҷдиду навсозии инфраструктури қисмҳои ҳарбӣ таъмин гардида, барои сарбозону афсарони қисмҳои низомӣ шароиту имконоти хуби хизматӣ фароҳам оварда шудааст. ҷавонон низ бо дарки масъулияти бузурги ватандории худро ҳамчун нерӯи пуриқтидори ҳимоятгари сарҳади давлатӣ ва посдорони дастоварду арзишҳои умумии миллӣ дониста, ҳамчун сарбозони ғаюру шуҷои ватан азм доранд ки баҳри ҳифзу таъмини амнияту оромии сартосарии Тоҷикистони соҳиби истиқлол хизмати модар ватанро сарбаландона адо менамоянд. ман имсол донишгоҳи давлатии молия ва иқтисодро аз рӯи ихтисоси технология иттилоотии идаракунӣ дар иқтисодиёт бо дипломи аъло хатм кардам ва дар пеши худ мақсад гузоштам ки ба хизмати ҳарбӣ равам ва ин хизмати ҳарбӣ қарзи ҳар як мо ҷавонон мебошад. мо ҷавони ноҳияи Мирсаиди Аламаддинӣ бо як ифтихор ба хизмати ҳарбӣ рафта истодаем. волидонро зарур аст ки чун насли калонсол фарзандонро дар рӯҳияи ватандӯстӣ ва эҳтиром гузоштан ба муқаддасоти миллӣ тарбия намуда, онҳоро барои хизмат дар сафи қувваҳои мусаллаҳ омода намоянд. ҳамчун русуми дерина дар идомаи чорабинии ҷашнии оини нонгазон доир шуд ки ифодагари таъкиди волидон барои содиқона адо намудани қарзи шаҳрвандии фарзандон ва ваъдаи онҳо барои иҷрои рисолати ҳимоятгариву посдоштани масъулияти пуршараф ва пас аз анҷоми хизмати ҳарбӣ бо ифтихору рӯҳияи волида баргаштан ба оиларо собит менамояд. дар интиҳои чорабинӣ аз ҷониби ҳунармандони ноҳия барномаи ҷолиби фарҳангӣ пешниҳод гардид ки фазои чорабиниро боз ҳам фараҳбахш намуд. ҳамрӯхон раҷабзода сокини ноҳияи ёвони вилояти хатлон чун дигар ҷавонони баору номуси мамлакат бо эҳсоси гарми ватандӯстӣ ва ифтихор аз миллату давлати хеш дар рӯзи аввали даъвати баҳории ҷавонон ба хизмати ҳарбӣ ба сафи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон шомил шуд. ӯ сазовори унвони пуршарафи сарбоз шуданро барои худ мояи ифтихору фараҳмандӣ дониста, иҷрои ин рисолати ҷавонмардиро қарзи виҷдониву фарзандӣ назди модарватан меҳисобад. мехоҳам барои ҳимояи ватан ва модари худ ва адо намудани қарзи фарзандиам дар назди ватан ба хизмати ҳарбӣ равам. ман мисли дигар ҳамсолонам ба комиссарияти ноҳияи ёвон омада худамро ба қайд монда дар ронандагӣ хонда соҳиби категорияи Б гаштам. дар ин рӯз шодиву нишоти волидайн ва даъватшавандагон беҳаду канор буд. падару модарон бо хушнудӣ фарзандонашонро ба дифои ватан, хизмат дар сафи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон гусел намуда, барояшон тавонмандӣ, матиниродагӣ ва шуҷоатмандӣ дар адои хизмати ҳарбӣ орзу намуданд. фарзанди азизи хешро ба сафи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон аъзо намуда ва ӯро бо тантана гусел намуда истодаем. имрӯз дар сафи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон шароити хизмат хуб ба роҳ монда шудааст ва аз ҳамаи ҷавонон даъват ба амал меорам ки омада ба сафи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон шомил шуда хизмати ватан модарро адо намоянд. дар рӯзи аввали даъвати баҳории ҷавонон ба сафи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон дар ноҳияи ёвон низ нақшаи даъват ба пуррагӣ иҷро шуд ки бозгӯи боло рафтани эҳсоси хештаншиносии ҷавонон ва маърифати ҳуқуқии шаҳрвандон, инчунин натиҷаи пайваста ба роҳ мондани чорабиниҳои маърифатӣ аз ҷониби масъулини мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи ёвон ва комиссияҳои даъватӣ дар байни ҷомеа мебошад. ба муносибати рӯзи даъватшаванда дар ноҳияи ёвон бо иштироки масъулини ноҳия ва даъватшавандагон роҳпаймоии осоишта ва чорабинии пуршукӯҳи тантанавӣ баргузор гардид. зимни чорабинӣ қайд гардид ки хизмат дар сафи қувваҳои мусаллаҳи мамлакат дар баробари адои қарзи фарзандӣ ҳамчунин барои ҷавонон мактаби шуҷоату ҷавонмардӣ ба ҳисоб меравад. онҳо ҳангоми хизмат дар артиши миллӣ ҷисману рӯҳан обу тоб ёфта ба зиндагӣ ҳамаҷониба омода мешаванд. даъватшавандагоне ки имрӯз аз ноҳияи ёвон ба сафи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон сафар бар карда мешаванд, мо боварӣ дорем ки бо як ҳисси масъулияти баланди шаҳрвандӣ ин қарзи шаҳрвандии худро ки хизмат ба модарватан мебошад сарбаландона адо менамоянд ва ба назди падару модари хеш баргашта барои халқу ватани азизи худ содиқона хизмат менамоянд. дар заминаи дастгирӣ ва ғамхориҳои пайвастаи ҳукумати мамлакат хоса президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон сол аз сол инфраструктури қувваҳои мусаллаҳи мамлакат мукаммал гардида шароити хизмат ва буду боши сарбозону афсарон беҳтар шуда истодааст. ҳамин аст ки ҷавонон бо ифтихороти хос ва эҳсоси гарми ватандӯстӣ ба сафи артиши миллӣ пайваста дар ҳимояи марзу буми ватан, ҳифзи дастовардҳои соҳибистиқлолӣ ва таъмини амнияту оромӣ саҳм мегузоранд.
маъракаи баҳории даъвати ҷавонон ба сафи қувваҳои мусаллаҳи мамлакат дар шаҳри Исфара муташаккилона оғоз гардида, гурӯҳи аввалини ҷавонони матинирода ки бо амри дилу виҷдон азми хизмати модар ватан карданд, бо тантана ба хизмати ҳарбӣ гуселонида шуданд. Дар нахустин рӯзи сафарбарнамоӣ ва гусели ҷавонон ба сафи қувваҳои мусаллаҳи мамлакат, ҷамоатҳои диҳотӣ Воруху Чоркӯҳ аз иҷрои меъёрҳои муқарраршудаи даъватӣ бо сарбаландӣ паём расониданд, ки аз оғози нек ва муташаккилонаи маъракаи даъватӣ башорат медиҳад. ҳифзи сулҳу субот ва побарҷо нигоҳ доштани истиқлоли давлатӣ вазифаи мо ҷавонмардон аст. аз ин рӯ мо ҷавонони далеру шуҷои Исфара омодаи хизмат ба ватан ва ҳимоягари марзи буми хеш мебошем. хизмат ба модар ватан вазифаи муқаддас буда, шарафёб гаштан ба ин рисолати бузург бахти ҷавонмардӣ, оини ватандорӣ, садоқати фарзандӣ ва нангу номуси шаҳрвандӣ мебошад. мо имрӯз ҷавонмардони шаҳри Исфара бо хоҳиши худ ва амри виҷдон тасмим гирифтаем ки ба қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон шомил шавем ва ватани худро аз ҳар гуна душманҳо муҳофизат намоем. ман модари даъватшаванда ҳамроҳи Шаҳбозҷон мебошам. имрӯз ман шод аз он ҳастам ки фарзанди азизи ман ба сафи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон сафарбар шуда истодааст. имрӯз ҷавонони сарбаланд ва ба ору номус дарк мекунанд ки ҳифзи ватан қарзи ҷавонмардӣ буда, ҳимояи марзу бум ва таъмини амнiyatu осудагӣ мояи ифтихору шараф маҳсуб меёбад. ба сафи қувваҳои мусаллаҳ омадани ҷавонон падидаи сурурбахш буда, шаҳодати он аст ки ҷавонони мо баҳри ҳимояи марзу буми аҷдодии хеш, таҳкиму сулҳу осоиштагӣ ва дастгирии сиёсати асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат ҳаматарафа омодаанд. барои ватани худ, миллати худ ва халқи худ содиқона, мардонавор хизмат мекунам. барномаи рангини фарҳангӣ саршори меҳру муҳаббати ватандорӣ ва баргузории маросимҳои миллӣ аз қабили номгазону дуои пирони рӯзгордида ба чорабинӣ ҳусни тоза зам намуд. ба муносибати гусели гурӯҳи аввалини ҷавонони ватандӯсту шуҷоатманди диёр ки азми хизмати ҳарбӣ карданд, дар майдони Исмоили Сомонии шаҳри Конибодом ҳамоиши тантанавӣ баргузор гардид. зимни суханрониҳо баромадкунандагон бо баробари таманниёти нек ба навазкарон хизмат ба ватан модарро рисолати фарзандӣ ва қарзи шаҳрвандӣ арзёбӣ намуда, аз таваҷҷӯҳи роҳбарияти мамлакат бобати муҳайё намудани шароитҳои хуби хизмати ҳарбӣ ва зисти сарбозону афсарон дар сафи қувваҳои мусаллаҳи кишвар ёдовар шуданд ва аз ҷавонмардони асили диёр даъват намуданд ки ба ватан содиқонаву софдилона хизмат кунанд ва бо сари баланд ба назди волидони худ баргарданд. ман Ахмедов Азҷон ба қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон рафта истодаам. ба ҷавонмардҳои ҷумҳурии Тоҷикистон мехоҳам ки ба мисли мо ба қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон раванд. рӯҳияи болида, омодагии ҷавонмардони шуҷоъ баҳри ҳифзи марзу бум ва ватани азизамон касро мутмаин месозад ки ҷавонони тоҷик дар роҳи таъмини амнияти миллату давлат бо ҳар қимате омода ҳастанд. хизмат дар сафи қувваҳои мусаллаҳи Тоҷикистон ва ҳифзи марзу буми кишвар вазифаи муқаддаси ҳар ҷавонмард буда, дар ноҳияи Спитамин ҷавонписарони синни даъватӣ аз 6 ҷамоати деҳоти ноҳия азми қавӣ гирифтанд ки қарзи шаҳрвандии худро дар назди ватан модар шарафмандона адо намоянд. ба муносибати рӯзи даъватшаванда ва гусели ҷавонони синни даъватӣ ба хизмат дар сафи қувваҳои мусаллаҳи мамлакат дар хиёбони марказии ноҳияи Спитамин ҳамоиш доир карда шуд, таъкид гардид ки ибораи ватан модар дар қалби ҳар як ҷавони тоҷик эҳсоси баланди фарзандиро бедор карда, онҳоро баҳри садоқат ба обу хоки меҳан ва ҳифзи он водор месозад. имрӯз қувваҳои мусаллаҳи Тоҷикистони соҳибистиқлол қобилияти ҳифзи марзу буми кишвари худро дорад ва халқ таҳти ҳимояи ин нерӯи тавоно ҳаёти осоишта ба сар мебаранд. дар ноҳияи Спитамин бо тақвияти дарсҳои омодагии дифои ҳарбӣ, машғулиятҳои ватанпарвар, иштироки хонандагони синфҳои болоии муассисаҳои таълимӣ дар рӯзҳои дарҳои кушод дар қисмҳои ҳарбӣ ва мусобиқаҳои ҳарбӣ варзишӣ баҳри дар замири насли наврас бедор намудани ҳисси баланди меҳандӯстӣ, корҳои тарғиботию ташвиқотӣ ба роҳ монда шуда, имрӯз волидайн ва ҷавонон дарк менамоянд ки ҳар фарди ҷомеа ҷиҳати ҳимоя ва рушди соҳаҳои мамлакат, хизмат дар сафи қувваҳои мусаллаҳи мамлакат бояд вазифаи хешро иҷро намояд.
افزودن شماره دعوتشوندگان از حساب جوانان با ننگ و ناموس ناحیه افادهگری آن است که نسل جوان از غمخواری و دستگیری‌های سرور دولت الهام تازه گرفته با امر دل و وجدان به صف قوه‌های مسلح جمهوری تاجیکستان می‌پیوندند. گفته شد که نسل جوان در صف قوه‌های مسلح مملکت خدمت کرده مهمترین مکتب آب و تاب حیات را پس سر می‌کند. محض در همین جا جوان پسران درس شجاعت و مردانگی آموخته محافظت کردن خاک پاک وطن را می‌آموزند. در فضای تنتنوی به گروه جوانان که کورس‌های تخصصی تشکیلات مددگار مدافعه را ختم نمودند شهادتنامه تقدیم کرده شد و من بعد در صف قوه‌های مسلح همچون صاحب تخصص ادای خدمت می‌کنند. خدمت کردن به هر یک شهروند جمهوری تاجیکستان این شرف است. من خیلی خرسند هستم که به قوه‌های مسلح تاجیکستان شامل شدم و سربلندانه خدمت خود را ادا می‌کنم. امروز در فضای تنتنوی 106 نفر جوانان از ناحیه سپیتامین که قسم بیشتر آنها ختم کنندگان دانشکده کورس‌های آموزشی کسب آموزی هستند و صف قوه‌های مسلح مملکت گسیل کرده شدند. جوانان شجاع دلیر وطن با درک مفهوم‌های صاحب استقلالی، آزادی وطن، مادر، وطن دوستی و حفظ هر ذره خاک پاک مقدس وطن نزد خود مقصد گذاشتند که قرض شهروندی خود را با سربلندی اجرا نمایند. имрӯз шаҳри исаравшани бостонӣ ба худ фазои идонаро касб намудааст. дар аввалин рӯзи даъватшаванда ба сафҳои артиши миллии ҷумҳурии тоҷикистон ҷавонони соҳибиродаvu ватандӯст ва ҳушёру зирак бо ҳисси баланди хештаншиносӣ ба комиссарияти ҳарбии маҳалли зисти хешт ҳозир гардиданд. ҷавонони бо нангу номуси даврони соҳибистиқлолии тоҷикистони беҳиштосо ба хубӣ дарк намуданд ки хизмат дар сафи қувваҳои мусаллаҳи кишвар қарзи мардонагӣ ва фарзандии ҳар як шаҳрванди мамлакат ба шумор рафта ҳифзу ҳимояи сарҳаду амнияти комили тоҷикистони соҳибистиқлол бардошти насли имрӯзаву фардои ватани маҳбубамон вогузор аст. бо чунин нияти поку эҳсосоти баланди ватандӯстӣ даъватшавандаҳо роҳ сӯи майдони нишони давлатӣ гирифтанд. маҳз дар сафи артиши миллӣ ҷавонписарон шуҷоату мардонагӣ омӯхта муқаддастарин арзиши ҳаёт дӯст доштан ва содиқона муҳофизат кардани хоки поки ватани азизро дар вуҷуди хеш ҷо мекунанд. ба сафи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии тоҷикистон рафта истодам ки ҳамин марзу буи ватани азизамон тоҷикистонро ҳимоя кунем. қайд гардид ки ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ҷиҳати боз ҳам рушд додан ва фароҳам сохтани шароити созгор барои сарбозону афсарони шуҷои ватан пайваста тадбирҳои мақсаднок андешида истодааст ки бо дар назардошти таъмини шароити мусоид дар ҷузу томҳои қувваҳои мусаллаҳи кишвар солтосол сафи ҷавонони соҳибматин афзуда истодааст. дар рӯзи нахустини гусели даъватшавандагон ба ҷавонони курси кӯтоҳмуддати ройгони ронандагӣ хатм карда шаҳодатномаи ронандагӣ дар вазъияти тантанавӣ тақдим карда шуд. дар охир аз барномаи рангини консертӣ доир гардида ҳамчунин ба навазгарон дастархони идона ороста шуд. дӯст доштани хоки поку муқаддаси ватан, ҳимояи дастовардҳои истиқлолияти давлатӣ ва арзишҳои волои он шароит ба амал овард ки гурӯҳи калони зиёда аз 100 нафари ҷавонони шуҷои далери ноҳияи Деваштӣ бо амри дилу виҷдон роҳпаймоии ҷавонӣ ташкил намуданд. зеро онҳо ба хубӣ дарк мекунанд ки дар ҷои холӣ созмон додани артиши миллӣ ва давоми 34 соли истиқлолияти давлатии ҷумҳурии тоҷикистон ба нерӯи пурқуввати сатҳи ҷаҳонӣ ва дорои техникаю таҷҳизоти муосири ҳарбӣ табдил ёфтани қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии тоҷикистон ки туфайли ҷаҳду талош ва такопӯи ғамхориҳои пайвастаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, сарфармондаи олии қувваҳои мусаллаҳи кишвар, генерали артиш, президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон рӯи кор омадааст. имрӯз ҷавононро ба дӯст доштани хоки поку муқаддаси ватан, хиштаншиносию худогоҳӣ ва садоқат ба миллату президенти маҳбуб талқин месозанд. дар рӯзи нахустини даъватшаванда ба шарафи гусели навазгарони бо майлу рағбати ҷавонмардона ҷиҳати пайвастан ба артиши миллӣ ҳозир гардида ҳамоиши хотирнишин доир шуд. дар ин чорабинии пурмуҳтаво таъкид гардид ки ватандорӣ як рукни ҳастии миллат ва неъмати бузургу бебаҳо аст. аз ин рӯ волотарин меъёри ин рукнҳои миллӣ расидан ба қадри ватан, миллат ва давлати соҳиби истиқлолу ба ҷо овардани хизмати ватанмодар ва ҳимояи марзу буми тоҷикистон мебошад. ба ҷавонони хизмат дар артиши миллиро бо ҳисси баланди шаҳрвандӣ бардошт гирифта шаҳодатномаҳои ронандагии дараҷаи эст ва тӯҳфаҳои арзишманди мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии ноҳия тақдим карда шуд. барномаи рангину пурмуҳтавои писанди ҳамагон гардид.
қувваҳои мусаллаҳ муҳимтарин мактаби обу тоби ҳаёт ва шуҷоату мардонагӣ ба ҳисоб рафта, ҷавонони худогоҳу хештаншинос ва далеру шуҷои ноҳияи Ҷаббор Расулов муҳофизат кардани марзу буми ватанро қарзи шаҳрвандии худ медонанд. тантанаи намояндагони касбу кори гуногуни ҷомеа ки дар маркази ноҳия ба ҳам омаданд ба хотири гусели шоистаи ҷавонони худогоҳу хештаншинос ва ватандӯст ба сафи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон мебошад. ҷавонон ҳамеша дӯстдори ватану сарзамини биҳиштосои худ бошанд, ҳеҷ гоҳ зиракию ҳушёрии сиёсиро аз даст надиҳанд, худшиносу худогоҳ бошанд. зеро танҳо андешаи солим дӯст доштани ватану миллат ва ҳар зарра хоки Тоҷикистон ҷавононро ба манзили мақсуд мерасонад. соли равон дар даъвати баҳорӣ шумораи ҷавонони далеру шуҷоъ ки бо амри дилу виҷдон барои адо намудани қарзи шаҳрвандии худ ба сафи қувваҳои мусаллаҳ шомил мешаванд, зиёд гардидааст ва иштирокдорон аз масъулиятшиносии ташаббуси ватандӯстона, ҳуввияти баланди миллӣ ва матонату ҷавонмардии ҷавонони ба хизмати ватан ҳозиршуда ёдовар шуда ба волидайни онҳо барои тарбияи ҷавонписарони боғайрату баномус изҳори сипос намуданд. хизмат дар қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон шараф аст. дар ноҳияи Ҷаббор Расулов ҷамоати деҳоти ҳаёти нав аз аввалинҳо шуда дар рӯзи якум нақшаи даъвати баҳориро 100% иҷро намуд. дар идомаи чорабинӣ ба даъватшавандаҳое ки ба таври ройгон дар курсҳои ташкилоти мададгори мудофиа таҳсил намуданд, шаҳодатномаҳои ронандагӣ тақдим карда шуд. ҷавонони навдаъватшуда дар назди аҳли ҷамомат бо тантана ваъда доданд ки дар сафи қувваҳои мусаллаҳи мамлакат хизмати модар ватанро бо сари баланду дили пок адо хоҳанд кард. ба сафи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон мана сидқи дилам рафтосиям ва ватан ба модар хизмат мекунам. дар қисми фарҳангии маросими гусели навдаъватшудагон ба хизмати ҳарбӣ барномаи рангини консертӣ ки фарогири суруду таронаҳои ватандӯстона буд манзури иштирокчиён гардид. рӯҳияи болида омодагии ҷавонмардони шуҷоъ баҳри ҳифзи марзу буми ватан иштирокдорони ин чорабинии бошукӯҳро мутмаин сохт ки ҷавонони тоҷик дар роҳи таъмини амнияти миллату давлат ҳамеша омода мебошанд. ба муносибати рӯзи даъватшаванда ҳамоиши мутантан доир карда шуд. дар рӯзи нахустини даъватшаванда ба 35 нафар ҷавонони курси кӯтоҳмуддати ройгони ронандагии дараҷаҳои Б ва С-ро шаҳодатномаи ронандагӣ тақдим карда шуд. маврид ба таъкид аст ки 115 нафар ҷавонон курсҳои кӯтоҳмуддати ройгони ҷамъияти ихтиёрии омӯзиши нақлиётро хатм карда барои хизмат дар сафҳои қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон шомил гардиданд. маъракаи нонгазони ҷавонони сарбаланду хуштолии хизмати модарватанро бар дӯш гирифта хеле хотирмону ҷаззоб идома ёфт. барномаи рангини фарҳангӣ ки иборат аз шеъру сурудҳои дар ситоиши Тоҷикистони биҳиштосо, ватани бостонии тоҷикон, садоқат ба президенти мамлакат ва айёми нотакрори ҷавонӣ буданд ва ширкаткунандагони ҳамоиш ва ҷавонон хеле писанд омад. дар майдони нишони давлатии маркази ноҳияи айнӣ маросими бо тантанаи гусели даъватшавандагони солҳои таваллуди 1998 то 2007 ба сафи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон баргузор гардид. маҳз бо сиёсати хиратмандонаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мақоми ҳомиёни ватан имрӯз дар кишвари мо мавқеи устувор дорад ва шароити будубоши хизмати сарбозону афсарон дар сатҳи баланд қарор гирифтааст. ҷавонон имрӯз ба ҳисси баланди ватандорӣ барои ободию осоиштагии ватан модар камари ҳиммат бастанд. имрӯз ҷавонони бонангу номуси мо хуб дарк менамоянд ки хизмат ба ватан барои онҳо қарзи муқаддаси фарзандӣ ва рисолати ҷавонмардист. маҳз дар сафи қувваҳои мусаллаҳ ҷавонписарон дарси шуҷоату мардонагӣ меомӯзанд. қарзи фарзандиву ҷавонмардӣ муҳофизати хоки поки ватан модарро ба ҷо меоваранд ки шарафи бузургтарин барои ҳар як ҷавонмард маҳсуб меёбад. дар ҷараёни чорабинӣ ба 30 нафар навазкарон шаҳодатномаи ронандагӣ супорида шуд. модарони навазкарон бо риояи анъанаҳои гузаштагон маросими нонгазонӣ баргузор намуданду ҳамроҳи фарзандони худ шоду хурсандӣ намуданд. дар анҷом кормандони шуъбаи фарҳанги ноҳия бо барномаҳои рангини фарҳангӣ бо шеъру сурудҳои ватандӯстона хотири иштирокчиёнро болида гардонданд. маъракаи сафарбарии ҷавонони навдаъватшуда ба хизмати ҳарбӣ дар шаҳри ҳисор бо роҳпаймоии осоишта аз бинои комиссарияти ҳарбӣ то қасри фарҳанги шаҳр оғоз гардид.
сипас дар чорабинии тантанавии баромадкунандагон изҳор доштанд ки дар рӯзи нахустини даъвати баҳорӣ беш аз 200 нафар даъватшудагон бо амри дил барои хизмат намудан ба ватан ҳозир шуданд. Аз ин теъдод 175 нафарашон хатмкардаи курси ронандагии ҷамъияти мададгори мудофиа мебошанд ки қабл аз маъракаи сафарбарӣ ба омӯзиш ҷалб гардида буданд. бо дастгириҳои пайвастаи сарфармондаи олии қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии тоҷикистон, президенти мамлакат муҳтарам эмомалӣ раҳмон имрӯз шароити будубоши сарбозон дар қисмҳои низомӣ ва таълиму тадриси навазкарон бо техникаҳои пуриқтидор беҳтар гардида қудрату тавоноии артиши миллӣ дар ҳифзи амнiyatu истиқлолият ва озодию оромии ватан басо бузург аст. ҷиҳати аз наздик шинос шудани волидон бо шароити будубоши имрӯзаи сарбозон дар қисмҳои низомӣ пайваста аз ҷониби мақомоти маҳаллӣ чорабиниҳо доир карда мешаванд. мавриди зикр аст ки ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ҷавононро ҳамчун нерӯи созандаву бунёдкор пешбарандаи ҷомеаи навини кишвар ва ояндаи халқамон эътироф карда дар ҳалли муҳимтарин масъалаҳои ҳаёти ҷомеа ва давлат ба онҳо такя мекунад ва ҷиҳати фароҳам овардани тамоми имкониятҳои замони муосир ба ин қишри ҷомеа тадбирҳои муҳим андешида мешавад. дар идома чанде аз падару модарон ҷиҳати бедор намудани эҳсоси ватандӯстии фарзандон ва роҳнамоӣ намудани онҳо ба хизмати модарватан қадрдонӣ карда шуданд. сипас ба як қисме аз даъватшудагон шаҳодатномаи ронандагӣ тақдим гардид. барномаи рангини фарҳангии аҳли ҳунар ҷиҳати хотирмон гузаронидани рӯзи даъватшаванда манзури аҳли толор гардонида шуд. дар нахустин рӯзи даъвати баҳорӣ ҷавонон ба сафи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии тоҷикистон 250 нафар даъватшаванда ба комиссарияти ҳарбии шаҳри турсунзода ҳозир шуда бо ҳисси баланди меҳанпарастӣ барои ҳифзи ватан, эҳтироми меҳнату фаъолияти наслҳои имрӯзаи оянда, таъмини амният ва ҳимояи марзу буми давлат ба сафи қувваҳои мусаллаҳ сафарбар шуданд. иттилоъ дода шуд ки ҷамоатҳои деҳоти ба номи ҷурараҳмон ва пахтаобод нахустин шуда нақшаи даъвати баҳориро ба пуррагӣ иҷро намуданд. ҳамасола барои дастгирии ҷавонон дар назди ташкилоти ҷамъиятии мададгори мудофиаи ҷумҳурии тоҷикистон барои қувваҳои мусаллаҳи мамлакат мутахассисони техникӣ омода гардида бо шаҳодатномаи ронандагии ройгон таъмин карда мешаванд. дар ин раванд ҷавонони шаҳри турсунзода низ қабл аз маъракаи сафарбарӣ дар курсҳои омодагии мутахассисони техникӣ иштирок намуда акнун соҳиби ҳуҷҷати ронандагӣ гардиданд. қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии тоҷикистон дар пойдории истиқлолият, ҳимояи соҳибихтиёрӣ, таъмини сулҳу субот, ҳифзи амнияти давлат ва ҷомеа қарор дошта такягоҳ ва сипари боэътимоди миллат ба ҳисоб меравад. бояд қайд намуд ки хизмат ба ватан ва ҳифзи оромию осоиштагии сарзамини муқаддас қарзи шаҳрвандии ҳар як ҷавони баору баномус ба ҳисоб рафта сафи қувваҳои мусаллаҳ мактаби обутоби сиёсӣ, ҳарбию интизомӣ, ҷасорату матонат, дӯстию рафоқат ва худшиносию меҳанпарастӣ мебошад. маросими сафарбарии даъватшудагон ба хизмати модар ватан дар шаҳри турсунзода бо баргузории чорабинии фарҳангӣ анҷом ёфт. дар ин рӯз ҷавонони ноҳияи шаҳри нав низ ҷиҳати пайвастан ба сафи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии тоҷикистон омодагии хешро изҳор намуда бо ҳисси баланди миллию хештаншиносӣ ба хизмати модар ватан сафарбар шуданд. рӯзи даъватшаванда бо баргузории чорабинӣ тантанавӣ оғоз гардида табрикоти самимӣ ва дуои неки волидон ба фарзандон барои хизмати арзанда кардан ба меҳани аҷдодӣ ироа гардид. ҳимояи марзу буми кишвар ва нигоҳ доштани оромию осудагии мамлакат аз худшиносӣ, худогоҳӣ ва садоқат ба давлату миллат, инчунин ватандӯсту меҳанпараст будани ҳар як ҷавони мамлакат дарак медиҳад. ضمن برگزاری چارابینی تنتنوی با دعوت شدگانی که کورس‌های کوتاه‌مدتی رانندگی را آموخته‌اند شهادتنامه رانندگی تقدیم گردیده. سپس چون عنعنه خلق تاجیک مراسم نانگزان دایر کرده شد. حفظ و حمایت مرز و بوم وطن، ارزش‌های ملی، پاس داشتن دستاوردهای زمان صاحب استقلالی کشور رسالت هر یک شهروند مملکت میباشد. خدمت در ارتش مکتبی بزرگ است و جوانان ما سبق مردانگی و شجاعتمندی را باید از این مکتب بیاموزند. باعث افتخار است که همساله جوانان مملکت با غرور و ننگ و ناموس جوانمردانه جهت اجرای قرض شهروندی به صف قواهای مسلح میپیوندند. امروز نیز جوانان را میباید بیش از هر وقت دیگر سرجم باشند، سعی و تلاش خود را به خاطر حمایت ارزش‌های ملی، حفظ استقلال و آزادی، منفعت‌های دولت و ملت و امنیت و آبادی وطن روانه نموده خدمت مادر وطن را سربلندانه اجرا نمایند. سرود و ترانه‌های وطن‌دوستانه هنرمندان شعبه فرهنگ ناحیه به چارابینی روز دعوت شونده حسنی انجام بخشید. با مناسبت روز دعوت شونده چون دیگر شهر و ناحیه‌های مملکت در ناحیه ورزاب نیز چارابینی تنتنوی و راهپیمایی برگزار گردید. در روز اول دعوت بهاری جوانان به صف قواهای مسلح جمهوری تاجیکستان در ناحیه ورزاب
падару модарон бо хушнудӣ фарзандонашонро ба хизмати ҳарбӣ, иҷрои қарзи фарзандӣ назди ватан модар гусел намуда, онҳоро ба хизмати содиқона дар ҳимояи марзу буми кишвар ва муқаддас донистани арзишҳои миллию давлатӣ ҳидоят карданд. ба сафи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон дохил мешавам ва аз ҳамсолони худ даъват менамоям ки омада ба сафи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон дохил шуда хизмати модар ватанро мардонавор иҷро намоянд. давоми солҳои соҳибистиқлолӣ бо дастгирии ҳамаҷонибаи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон инфраструктури артиши миллӣ мукаммал гардида, он ба як нерӯи пурқудрат ва кафили амнияту оромии мамлакат табдил ёфтааст. ҳамин аст ки ҷавонон бо ифтихори хос ба сафи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон шомил гардида, хизмати ҳарбиро бо садоқату матиниродагӣ адо менамоянд. хизмат барои ҳар як марди шуҷои ватан қарз аст. ба қувваи мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон рафта истодаам. даъват менамоям ки ба қувваи мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамчун мардонавор омада хизмат намоянд. хизмат ба ватан қарзи виҷдонӣ ва фарзандӣ буда, бо иҷрои он ҷавонон аз мактаби шуҷоату мардонагӣ мегузаранд ва ҷисману рӯҳан обутоб меёбанд. дар идомаи чорабинӣ машқҳои тактикӣ манзури иштирокчиён карда шуд. ҳамчунин баҳри болидахотирии иштирокчиён барномаи рангини фарҳангӣ фароғатӣ иборат аз суруду таронаҳои ватандӯстона пешниҳод гардид. тибқи нақшаи имсол бояд дар майдони 128 000 гектар бар зидди малах коркарди химиявӣ гузаронида шавад. имсол паҳншавии малах дар вилояти Хатлон аз оғози моҳи март ба қайд гирифта шуд. бо мақсади пешгирӣ аз хуруҷи ин ҳашароти зараровар дар ҷумҳурӣ тадбирҳои зарурӣ роҳандозӣ гардида, масъулин бо тавсияи мутахассисон корро вусъат мебахшанд. наврӯзшоҳи азизулло гузориш медиҳад. ин малахҳон аз ҳудуди вилояти Хатлон сабт шудааст ва мувофиқи гуфтаи мутахассисон дар синни якум мебошад. ҳоло тамоми имконият барои саривақт нест кардани малах равона карда шудааст. аз 19 март то имрӯз зиёда аз 220 гектар заминҳои чарогоҳро ба зидди малах коркард кардем. 62 трактор бо дорупошакҳои васл шуда, 22 нақлиёти хайлукс бо таҷҳизот ва инчунин дорупошакҳои дастӣ дар мубориза бар зидди малах аз ҷониби муассисаи давлатӣ экспедитсияи мубориза бар зидди малахи вазорати кишоварзии ҷумҳурии Тоҷикистон сафарбар гардидааст. инчунин имкониятҳои иловагӣ аз ҳисоби шаҳру ноҳияҳои вилояти Хатлон, хоҷагиҳои деҳқонӣ ва шаҳрвандон истифода мешавад. малах аз тухм нав пайдо мешавад, зард аст. баъд аз 1 соат ба шакли сиёҳ мубаддал мешавад. ҳоло дар ҷумҳурӣ безараргардонӣ тамоми шаҳри ноёда коркарди кимиёвӣ рафта истодааст. бо тили 2 сол мешавад ки корманди мавсумӣ ҳастем. айни ҳол мебинем дар ҳамин ҳудуди ноҳия хеле кам шудааст малах. соли гузашта бисёр буд, имсол хеле камтарак шудааст. соли 2024 дар кишвар бар зидди малах дар майдони 137 000 гектар коркарди кимиёвӣ гузаронида шуда буд. имсол бошад тибқи мушоҳидаҳо ҳудуди паҳншавӣ нисбатан кам аст ва бояд дар майдони 128 000 гектар коркард гузаронида шавад. дар сурати саривақт чораандешӣ накардан ва ба синни 4-5 расидани малах агар аз як ҷониб муборизаи такрорию харҷи калон талаб шавад, аз ҷониби дигар тухмгузорӣ ба зиёдшавии ин ҳашароти зараррасон дар соли оянда боис мешавад. малахҳо яке аз ҳашароти хавфноктарини соҳаи кишоварзӣ ба ҳисоб мераванд. онҳо нисбат ба дигар ҳашаратҳо хеле зараровар ва хеле хавфноктар мебошанд, чунки хавфноктарини онҳо аз чӣ ҳисоб масалан маълум карда мешавад? аз сохти даҳони онҳо. малахҳо сохти даҳани хоянда доранд ва ба гурӯҳи полифакҳо дохил мешаванд. яъне ки поли бисёр фак ғизо аз бисёр растаниҳо метавонанд ғизо мегиранд. айни ҳол бошад малахҳо қариб ки дар аксарияти ноҳияҳои ҷанубӣ аллакай ки аз кирмина аз тухм баромадагӣ ҳастанд, онҳо дар синни якум як тудаи махсусе ки ба ҳамдигар зид шуда якҷо тӯб меистанд. онҳо дар синни дуюм аз дуюм ба сеюм гузаштан баъд як тудаи калонро ташкил медиҳанд ки мубориза бар зидди ин ҳашарот бурдан хеле душвор мегардад. айни ҳол ки имконият ҳаст, бояд ки дастаҷамона муборизаро оғоз карда нобуд сохт.
аллакай майдони эҳтимолии пайдоиши малах муайян шудааст. ин шабрӯз бошад аз ҷониби мушоҳидачиён назорат гузаронида мешавад ва дар сурати пайдоиш ҳама имкониятҳо барои безараргардонӣ сафарбар мешавад. зимни машварату ситодҳои саҳроӣ нақшаҳо аз ҷониби муассисаи давлатии экспедитсияи мубориза бар зидди малахи вазорати кишоварзӣ дар якҷоягӣ бо мутахассисон ҳамоҳанг ва коркард гузаронида мешавад. дар як мавзеи тухмгузоштаи малах такроран 3 маротиба безараргардонӣ лозим аст. мария якум бор коркар рафта истода баъд 5 рӯз пас бо дуюм коркарда мекунем. ба хотире ки вай дар синни 4 و 5 пар буроварда парвозӣ мекунад, дар синни ҳамин майдакиш мо нобуд кунем, зарар намерасонад хоҷагӣ қишлоқ. ҳоло пайдоиши малах дар чарогоҳҳо ба қайд гирифта шудааст. дар сурати аз ҳозир чораандешӣ накардан давоми 60-70 рӯзи умр метавонад боғу тогзор, ҷангал ва майдони ғалаву сабзавотро ба нестӣ барад. аз ҳамин лиҳоз мутахассисон чораандешии бетаъхир ва муборизаи дастҷамъонаро бар зидди малах зарур медонанд. як малахи модина масалан метавонад дар дохили як кӯзача 18 تا 42 عدد تخم گذارد. با حساب میونه یک ملخ میتواند یک ملخ مدینه تا 105 عدد تخم گذارد که در یک متر کوادراتی چقدر مثلا ملخ کرمینای ملخ از تخم میبرد. این چه خیلی مثلا مبارزه بر ضد این دشوار است. عین حال که در سن یکم هستند، این یک گویم که وظیفه مسئولین ساحه نیست. ملخ حشراتی هست که در حالت کم بی اهمیتی کردن یک آفت طبیعی رو به وجود میارد. باید که ما دست جمعانه با خوشگیداران عین حال باید پرزور کنیم کارو. малах асосан дар мавзеъҳои душворгузар тухм мегузорад ки ин ҳолат мубориза бар зидди онро душвор мегардонад. заҳри химкат захира шудааст. бо сафарбаркунии коргарони мавсимӣ тавассути техникаю таҷҳизоти замонавӣ ҳадаф ба несткунии малах ва пешгирии таъсири ин ҳашароти зараррасон ба соҳаи кишоварзӣ равона карда шудааст. малах ҳоло дар чарогоҳҳо ба қайд гирифта шудааст ва ба истилоҳ ин ҳашароти зараррасонро офати табиӣ низ ном мебаранд. зеро дар сурати саривақт мубориза набурдан ин метавонад хисороти зиёд расонад. имсол тибқи мушоҳидаҳо дар ҷумҳурии тоҷикистон бояд дар майдони 128 000 гектар бар зидди малах коркарди кимиёвӣ гузаронида шавад. наврусоҳи азизулло, маҳмадсаиди камол, ахбор. дар ноҳияи ховалинг бахши чорводорӣ дар баробари дигар самтҳои хоҷагидорӣ дар ҳоли рушдёбӣ қарор дошта, натиҷаҳо дар ин самт назаррасанд. ҳамин аст ки дар 3 моҳаи аввали соли 2025 истеҳсоли гӯшт ва шир майл ба болоравӣ дорад. тафсилоти бештар дар гузориши Олим Носирзода. дар натиҷаи татбиқи ҳадафҳои созандаи ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон, кишоварзони ноҳияи ховалинг дар самти самаранокии афзоиши истеҳсолот ва рушди бахшҳои мухталифи соҳаи кишоварзӣ давра ба давра ба натиҷаҳои афзоянда ноил гашта истодаанд. тибқи маълумот, ҳоло дар ноҳияи ховалинг масоҳати заминҳои корам 6299 гектарро ташкил медиҳад. майдони умумии чарогоҳҳо бошад 68125 гектар буда, 32000 гектари он ба муассисаи давлатии хоҷагии ҷангали ноҳия мансуб аст. бо мақсади таъмин ва захиранамоии хӯроки чорво, майдони умумӣ 1048 гектар барои кишту парвариши юнучка муайян гардидааст. соҳаи чорводорӣ дар ноҳияи ховалинг сол аз сол рушд ёфта, саршумори чорво зиёд карда шудааст. мувофиқи барномаи маҷмуавии рушди чорводорӣ, занбури асалпарварӣ, паррандапарварӣ барои солҳои 2023-2027 натиҷаҳои хуб ба даст оварда шуда истодааст ки ин истеҳсоли маҳсулоти чорводориро зиёд намуда, дар таъмини амнияти озиқавории мамлакат саҳми худро гузошта истодаанд. тибқи маълумот аз рӯи ҳамаи шаклҳои хоҷагидорӣ, ҳоло саршумори умумии чорвои калон дар ноҳия 31172 сар, чорвои майда 48656 сар, асп 2275 сарро ташкил медиҳад. хоҷагии деҳқонии чорвопарварии Баён дар ноҳияи ховалинг яке аз хоҷагиҳои фаъолу намунавӣ ҳисобида мешавад. Амирхон Баёнов ҳамчун роҳбари хоҷагӣ донишу таҷрибаи андӯхтаашро дар самти чорвопарварӣ бо фаъолияти самарабахши худ дар амал татбиқ намуда, бо саҳмгузории фарзандон ва аҳли оила саршумори чорво ва истеҳсоли маҳсулоти ширу гӯштро низ то рафт бештар намуда истодаанд. дар хоҷагии мазкур ҳоло 80 сар чорвои калон, 150 сар моли майда ва 30 сар асп мавҷуд мебошад. хоҷагии чорвопарварӣ дорои 124 гектар майдони чарогоҳ мебошад. дар заминаи амалисозии ҳадафи стратегии ҳукумати кишвар ва рушди бахши чорвопарварӣ, хоҷагидорони ноҳия имкониятҳои мавҷударо самаранок истифода намуда, ин бахши муҳиму сердаромадро ки соҳаи афзалиятнок ҳисобида мешавад, ривоҷ дода истодаанд. имсол 321 тонна
استحصال گوشت، 826 تن استحصال شیر و 340,000 دانه تخم در ناحیه استحصال شده است که تا آخر موسم باشد. چروداران استحصال اینها را خوبتر و بهتر براه میمونند. با اندیشه متخصصان به قدری ضروری ذخیره نوهای گوناگون خوراک و سالم و فربه گذراندن چاروا از موسم زمستان یکی از عامل‌های اساسی گرفتن نسل سالم و خوشزاد دانسته می‌شود. مسئولان ساحه در عین زمان سالمی چاروا را از زحمت و فعالیت چارواپروران در موسم زمستان عنوان می‌کنند. جهت خوشزادکنی چاروا نیز از جانب مسئولان و متخصصان ساحه تدبیرهای مؤثر راه‌اندازی و عملی کرده می‌شود. بنابر اندیشه متخصصان باردارکنی صنعی یکی از وسیله‌های مهم و منفعتدار خوشزادکنی چاروا محسوب می‌یابد. این اصول در ناحیه خاولین نیز با نظرداشت طلبات به کار برده می‌شود که نتیجه آن را مسئولان چنین ارزیابی نمودند. در ناحیه خاولین عدد نقطه باردارکنی صنعی موجود است. با تمام تجهیزات تامین هستند. 4 نفر فعالیت میکنند. در حاضر وقت بنابر سبب کم بودن طلبات نطفه آورده ذخیره کرده نشده. در حال پیدا شدن طلبات با نطفه از ناحیه واسع تامین کرده میشوند. در سالهای گذشته در دوام سال از کارهای باردارکنی صنعی 30-40 سرگسال‌های خوشزاد میگرفتیم ما. حاضر ما حرکت میکنیم که با همین سرشمار را زیاد کنیم. کوه و دره‌های وسیع، رود و چشمه‌های مصفا و اقلیم مساعد ناحیه خاولین برای رشد ساحه چارواپروری بهترین امکانیت حسابیده می‌شود. ساکنان محلی و خواجگیداران با استفاده از چنین شرایط و راه و واسطه‌های معاصر و ثمرآور و توصیه‌های سودمند عالمان متخصصان در رشد و پیشرفت ساحه سهم نظررس گذاشته ایستادند. ساکنان شهر لوکان در برابر استفاده ثمرناک خواجگاهی دهقانی همچنین زمین‌های نزد حولگی را مقصدناک استفاده می‌نمایند. در این زمینه آنها همساله پرورش سبزوات گوناگونی بروقتی را به راه مانده با اجرای قاعده‌های اگرتکنیکی حاصل فراوان به دست می‌آورند. گزارش خبرنگاران ما در این خصوص. این محصولات‌هایی که می‌بینید دسترنج ساکنان شهر لوکان ولایت ختلان است و امروز ساکنان با استفاده از امکانیت‌هایی که در اختیار دارند زمین‌های نزد حولگی خود را ثمرناک استفاده نموده برای بهتر و خوبتر نمودن وضع زندگی خود همروزه تلاش می‌ورزند. اصلاحات در ساحه کشاورزی امکان فراهم آورد که دهقانان در نتیجه مهنت صافدلانه و با ثمر از قطعه‌های در اختیار داشتهشان حاصل فراوان محصولات گوناگون کشاورزی به دست آورده سطح روزگار خویش را بلند بردارند. در جماعت‌های شهرک و دهات شهر لوکان ساکنان در استفاده قطعه‌های نزد حولگی خویش توجه زیاد روانه کرده از این حساب در به گشتن سطح روزگارشان زمینه واقعی فراهم می‌آورند. در نزد حولگی 13 سوتخ زمین هستم. من هر سال از همین زمین زیاده از 400-500 کیلو کارتشکا، پامیدور الوهیده، بلگاری الوهیده، خلاصه همه سبزوات را از حساب خود همه خانم بر زندگی خودمون استفاده و هر سال از همین زمین خودمون همیشه محرکت میکنیم که خواجگی خود را نه اینکه از بازار از خود خانه دهقانی خودمون استفاده میبریم. ساکنان مهنت دوستی حدود شهر همساله از این قطعه‌های زمینی در اختیار داشتهشان حاصل فراوان محصولات گوناگون کشاورزی را به دست می‌آورند. با استفاده از تجربه چندین ساله کار خواجگیداران در نزد حوله‌های خویش گرمخانه بنیاد کردند که به خاطر گرفتن حاصل در همه فصل‌های سال نگرانیده شده است. طور مشاهده گردید امروز همه ساکنان این منطقه نقطه مهم را به خوبی درک کرده قطعه‌های در اختیار داشتهشان را پرمحصول استفاده می‌برند. عین زمان از زمین‌های نزد حولگی ساکنان پامیدور، بادرین، قلمفور شیرین و تیز، کارتوشکا، پیاز و دیگر انواع کشاورزی پرورش کرده محصول دسترنج خویش را پیشنهاد ساکنان می‌گردانند. ساکنان شهر لوکان زمین‌های نزد حولگیمون ثمرناک استفاده می‌بریم. عین حال ما در زمین‌های نزد حولگی قلفینای، کارتوشکا و سرپیاز اشکیش کرده ایم که خیلی این برای بهتر و خوبتر نمودن زندگی ما میباشه. مدنیت استفاده درست زمین قریب که در همه ساکنان جماعت‌های دهات شهر مشاهده گردیده تمام نمود زراعت و سبزوات کشاورزی به طور خاصه کشت کرده شده نشأ و نمای خوب گرفتند. بهر مهنت پرثمر و نقشگذاری ساکنان شهر لوکان از جانب مقامات محلی دستگیری‌ها در سمت تامین آب فلزی و دسترسی با تخم‌های خوش‌صفت و سرحاصل دلخواه محصولات ظاهر می‌گردد که به چنین نتیجه‌های نظررس مهنتی
ноил гардиданд. хоҷагидорони шаҳри левакан пай амалӣ намудани дастуру ҳидоятҳои манфиатбахши ҳукумати мамлакат аҳлона меҳнат карда ба ин васила дар таъмини амнияти озуқавории сокинон саҳми муносиб мегузоранд. самаранок истифода бурдани заминҳои назди ҳавлигӣ ва аз як қитъа рӯёнидани 2 ё 3 ҳосил дар деҳқонони шаҳри левакан дида мешавад. ин ҳам албатта аз масъулияти баланди деҳқонони шаҳр шаҳодат медиҳад. маҳмараҷаб абдуллозода, давлати файзулло, шаҳри леваканд, ахбор. истифодаи самараноку оқилонаи заминҳои назди ҳавлигӣ омили муҳими фаровонҳосилӣ ба ҳисоб меравад. сокинони шаҳри конибодоми вилояти суғд низ заминҳои назди ҳавлигиро мақсаднок истифода мебаранд. хусусан сокинони деҳоти пулотон ва фирӯзаобаи шаҳр дар ин самт фаъол буда бо истеҳсоли маҳсулоти хушсифат дар таъмини бозори истеъмолӣ саҳм мегузоранд. гузориши абдуваҳоби абдусаттор. сокинони шаҳри конибодом ҷиҳати амалӣ намудани дастуру ҳидоятҳои президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон оид ба ҳарчи бештар истеҳсол кардани маҳсулоти кишоварзӣ ва барои 2 сол захира намудани маводи зарурии ғизоӣ заминҳои назди ҳавлигии худро самараноку оқилона истифода мебаранд. зеро вазъи имрӯзаи ҷаҳони муосир тақозо менамояд ки масъалаи таъмини амнияти озуқаворӣ дар мадди аввал қарор дошта бошад ва ҳар қитъа замини корам самараноку оқилона истифода шавад. сокинон асосан дар заминҳои наздиавлигӣ картошка, сабзавот ва полезиро кишту парвариш карда давоми сол 2-3 ҳосил мегиранд ва дар баробари оилаи худ бозори дохилиро ҳам бо маҳсулоти тару тозаи кишоварзӣ таъмин менамоянд. сокини деҳоти патари шаҳри конибодом Мадамин Ҷураев ки дар маркази саломатӣ ба ҳайси табиб фаъолият дорад, дар назди ҳавлии худ дар масоҳати 501 замин 3 гармхона таъсис дода дар 3 қитъаи хурди дигар зироати кишоварзӣ аз қабили сирпиёз, каду, шалғам ва помидору бодиринг кишту парвариш менамояд ва давоми сол эҳтиёҷоти оилаи худро бо маҳсулоти кишоварзӣ аз ҳамин ҳисоб таъмин месозад. ҳамчунин дар назди ҳавлӣ дарахтони мевадиҳандаи себ, олуча, зардолу, шафтолу, гелос, хурмо ва ангур парвариш меёбад. аз ҳисоби 50 оилаи замбури асал ва парвариши чорво дар баробари таъмини оила бо гӯшту шир ва асали аз лиҳози экологӣ тоза буҷаи ин оила боз ҳам ғанӣ мегардад. заминҳои назди ҳавлигӣ ҳаракат мекунем ки як ваҷаб замина бекор намонда ҳамин зимистон сар кара таги пилёнка кабудҳо мекорем. заминаи холӣ кара дуюм кишта сар кардем. 5 сотиқ гармхона ҳаст. гармхона ба асонаи дарахтҳои ситруси 5 намуд мандарин, лимон, апелсин, тагаш ба бо мен кабудҳо мекорем. 12 сол боз ҳамон кати машғул шудем бо кӯчато парвариш карда кӯча бурувар содем. оилама ҳамон мана соҳаи тандурустӣ кор мекунад. дар вақти холигима ҳамин коракоти машғул мешем. 50 оила замбур асал дорем. ҳамаш ҳар як оила 18 кило то 20 кило асали тоза мегирем. истеҳсоли барзиёди маҳсулоти кишоварзӣ ки дар заминаи истифодаи самараноку оқилонаи замин ба вуҷуд меояд дар беҳдошти рӯзгори сокинон аҳамияти муҳим дошта имрӯз дар ҳар як оила ба як амали ҳатмӣ ва маъмулӣ табдил ёфтааст. дар шаҳри конибодом ҷамоати деҳоти фирӯзоба низ макони асосии истеҳсоли сабзавот ва дигар намуди маҳсулоти кишоварзӣ мебошад. аксари сокинони деҳоти мазкур дар заминҳои наздиавлигии худ дар шароити гармхона инчунин зери плёнка дар фаслҳои тирамоҳу зимистон ва баҳор шалғам, сирпиёз ва кабудӣ парвариш мекунанд ва баъдан дар ҷои онҳо кишти дигар намуди зироат аз қабили бодирингу помидор, қаламфури булғорӣ ва боимҷонро ба роҳ мемонанд. ин ҳам дар ҳолест ки вазъи кунунии ҷаҳон ва талаботи зиёд ба маводи озуқа водор месозад ки ҳар қитъа замин самараноку оқилона истифода шавад. абдуваҳоби абдусаттор, Илёс Бобоҷон, шаҳри Конибодом, ахбор. имрӯза дар шаҳру ноҳияи вилояти хатлон раванди кишти пунбадона вусъат дорад. кишоварзони вилоят бо инобати баландбардоштани ҳаҷми истеҳсолот кишти пунбадонаро бо усули муосир ба роҳ мондаанд. ин сол дар назар аст ки хоҷагидорони вилоят дар майдони 41 000 гектар кишти пунбадонаро бо усули муосир анҷом диҳанд. гузориши Самандаршоев ва Искандари Саид. пахта ҳамчун ашёи хоми стратегӣ дар афзун намудани иқтисоди кишвар нақши муҳим дошта ҳамасола баҳри баланд бардоштани ҳосилнокӣ ва хушсифат ба даст овардани ҳосил аз ҷониби кишоварзони вилояти хатлон тадбирҳои зарурӣ андешида мешавад. соли сипарӣ гардида бо номусоид омадани боду ҳаво ҳосилнокии майдони пахтазор дар шаҳру ноҳияҳо камтар гардида боис гардид ки дурнамои истеҳсолии барзимадоштаи чанде аз шаҳру ноҳияҳо таъмин нагардад. бо мақсади ин мавсим саривақт
тамин намудани дурнамои истеҳсолӣ масъулин дар ҳамкорӣ бо мутахассисони соҳа тасмим гирифтанд ки усули ҷадиду манфиатбахши кишту парвариши ин зироати техникиро бештар бароҳмонанд. масоати 41 000 гектар замин барои кишти зери плёнкаи пунбадона дар ҳудуди шаҳру ноҳияҳои вилояти хатлон ба нақша гирифта шуда имрӯзҳо раванди ин маъракаи муҳими саҳроӣ тавассути техникаҳои муосири соҳа бо маром идома дорад. пахтакорони вилояти хатлон имсол тасмим гирифтанд ки дар майдони 124 500 гектар кишти пахтаро ба анҷом расонанд. то ба имрӯз дар майдони 5160 гектар кишти гузаронда шудааст. пахтакорон аз технологияи муосир истифода намуда мисол тасмим гирифтанд ки дар майдони 41 000 гектар кишти зери плёнкаи пахтаро гузаронанд ва то ба имрӯз дар майдони 2510 гектар мана кишти зери плёнка гузаронда шудааст. барои кишти имсола 91 адад тухми пошакҳо омодаи кор буда ва дар навбати худ барои ба анҷом расондани кушти бо сифати пахта 50 адад мана тухмипошакҳои ҳозиразамони чинӣ низ омодаи кор ҳастанд. мавриди зикр аст ки қаблан бештар ин усули кишти пунбадона дар ноҳияҳои дӯстӣ данғара ва ёвони вилояти хатлон гузаронида мешуд. ҳамакнун дар ноҳияҳои ҷайҳун кушониён шаҳри туз абдураҳмони ҷомӣ ва дигар шаҳру ноҳияҳо ин тадбир ҷорӣ карда шудааст. усули кишти зери плёнка манфиатош аз он иборат аст ки хароҷоти якум шикити паҳкам камтар мешавад. дуюми ки миқдори ниҳолҳои пахта қариб 1 маротиба афзоиш меёбад ва дар навбати худ аз номусоиди боду ҳаво мана боришоте ки мешавад эми нигоҳ дошта мешавад. дар маҷмӯъ пахтакорони вилояти хатлон ин мавсим нақша доранд ки дар майдони 124 500 гектар замин кишти пунбадона гузаронанд. барои анҷоми ин тадбир механизаторон қаблан омодагӣ ҳамаҷониба дида техникаҳои шудгору кишкунанда ва тухми пошакҳоро омода намуданд ки имрӯз дар саҳро машғули коранд. самандар шоев искандари саид, вилояти хатлон, ахбор. имрӯз дар донишгоҳи миллии тоҷикистон дар ҳошияи ба имзо расидани шартнома миёни ҷумҳурии тоҷикистон, ҷумҳурии қирғизистон ва ҷумҳурии ӯзбекистон дар бораи нуқтаи пайвастшавии сарҳадҳои давлатии се кишвар ва эъломияи хуҷанд оид ба дӯстии абадӣ ҳамоиши илмӣ баргузор гардид. дар ин хусус Зафар Қаюмзода гузориш медиҳад. дар донишгоҳи миллии тоҷикистон ба истиқбол аз имзои шаҳрнома миёни ҷумҳурии тоҷикистон, ҷумҳурии қирғизистон ва ҷумҳурии ӯзбекистон дар бораи нуқтаи пайвастшавии сарҳадҳои давлатии се кишвар ва эъломияи хуҷанд оид ба дӯстии абадӣ ҳамоиш доир шуд. иштирокдорон доир ба паҳлӯҳои мухталифи ташаббусҳои таърихии президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар арафаи ҷашни Наврӯзи байналмилалӣ андешаронӣ намуданд. гуфта шуд ки иқдомоти пешвои миллат дар арафаи Наврӯз яке аз суннатҳои наврӯзӣ буда на танҳо дорои аҳамияти сиёсиву иҷтимоӣ ва фарҳангӣ буданд, балки рамзи сулҳ, ваҳдат, инсондӯстӣ ва пешрафти тоҷикистону минтақа ба ҳисоб мераванд. ҳамагӣ тантанаи сулҳу дӯстӣ буд, ҳамагӣ тантанаи анамин муваффақияти дипломатияи осиёи марказӣ буд ки натиҷаи онро дар мисоли ҳамкориҳои густурдаи байни давлатҳои осиёи марказӣ дар маҷмӯъ ва се кишваре ки дар вохӯрии саронашон иштирок карданд мо мушоҳида мекунем. ин вохӯрӣ бо ташаббуси пешвои муаззами миллат баргузор гардид ва чӣ гунае ки мо шоҳид ҳастем қаблан ҳам сарвари давлат аз минбари баланди созмони милали муттаҳид 10-солаи байналмилалии сулҳ барои наслҳои оянда эълон карданд ва ин як назария, як консепсияе ҳаст ки дар шароити муосир барои ҳалли мусолиҳатомези низоъҳо ва муноқишаҳо пешбинӣ шудааст ва ин амалкарде ки сарвари давлат дар тӯли чанд моҳи охир анҷом доданд ба хотири тақвият додани ҳамсоягии нек, ба хотири тақвият додани ҳамкориҳои густурдаи байни кишварҳо, ин амалияи ҳамин стратегияи сарвари давлат мебошад ки бори дигар воқеан ҳам исбот карданд ки стратегияи сулҳофарӣ
ва дипломатияи мусолиҳатомез дар ҳалли муноқишаҳо ва ҳалли проблемаҳои байндавлатӣ натиҷа медиҳад, самара медиҳад ва самараи он рушду инкишоф аст, субот аст, амният аст. дар идома доир ба аҳамияти таърихии шаҳрнома миёни ҷумҳурии Тоҷикистон, ҷумҳурии Қирғизистон ва ҷумҳурии Ӯзбекистон дар бораи нуқтаи пайвастшавии сарҳадҳои давлатии се кишвар ва эъломияи Хуҷанд оид ба дӯстии абадӣ дар таъмини сулҳу субот ва рушди ҳамкориҳои минтақавӣ маърузаҳо дар мавзӯи эъломияи дӯстии абадӣ, саҳифаи нав дар ҳамкориҳои минтақавӣ, рушди ҳамкориҳои иқтисодӣ байни ҷумҳурии Тоҷикистон ва ҷумҳуриҳои Қирғизистону Ӯзбекистон ва шаҳрномаи байналмилалӣ заминаи асосии ҳуқуқӣ барои густариши муносибатҳои байналмилалӣ пешниҳод шуд. аз рӯҳияи шаҳрвандони ҷумҳурии Тоҷикистон, шаҳрвандони ҷумҳурии Ӯзбекистон ва ҷумҳурии Қирғизистон мушоҳида карда метавонем, ки мардум хеле болидарӯҳ ҳастанд. Аз ҳамин иқдомҳое ки сарварони давлат рӯи кор овардан, бахусус аз ҳамин ташаббусҳое ки пешвои муаззами миллат бо такя ба стратегияи сулҳуофарӣ ва бо такя ба дипломатияи мусолиҳатомези ҳамкориҳои байндавлатӣ хеле болидарӯҳ ҳастанд ва мо бо боварии комил гуфта метавонем, ки воқеан ҳам дар замони муосир, дар шароити имрӯза, ки таҳдиду хатарҳои зиёд дар минтақаҳои гуногун, нооромиҳои зиёдро ба вуҷуд овардаанд, танҳо ва танҳо ҳамин ҳамкориҳои мусолиҳатомез такя намудан ба сулҳу дӯстӣ ва ба роҳ мондани ҳамкориҳои тарафайн судмайн метавонанд, ки ба манфиати халқу миллатҳо бошад, ба манфиати рушди давлатдории онҳо бошад. шаҳрнома миёни ҷумҳурии Тоҷикистон, ҷумҳурии Қирғизистон ва ҷумҳурии Ӯзбекистон дар бораи нуқтаи пайвастшавии сарҳади давлатии се кишвар ва эъломияи Хуҷанд оид ба дӯстии абадӣ шароити мусоидро баҳри рушди ҳамкориҳои мимбаъда фароҳам меорад. Он як марҳилаи нав дар равандҳои таърихии ҳамкориҳои минтақавӣ ба ҳисоб меравад. эъломияи дӯстии се давлат Тоҷикистон, Қирғизистон ва Ӯзбекистон падидаи нек буда ба рушди тиҷорату сармоягузорӣ мусоидат менамояд. кормандони мутахассисони ҷамъияти саҳомии кушодаи шабакаҳои интиқоли барқ ва филиали он дар шаҳри душанбе барои дар ҳолати хуби корӣ нигоҳ доштани хатҳои интиқоли барқи баландшиддат ва зеристгоҳҳои пуриқтидор масъулияти баланд доранд. дар идомаи корҳои таъмиру навсозӣ ва беҳтару хубтар гардонидани хизматрасонӣ ба муштариён дар зеристгоҳи барқии ваҳдат 110-10 таҷҳизоти нав насб гардид. идомаи мавзӯъ дар гузориши навбатӣ. бо мақсади беҳтар намудани сатҳу сифати хизматрасонӣ ба муштариёни қувваи барқ аз тарафи ҷамъияти саҳомии кушодаи шабакаҳои интиқоли барқ ва филиали он дар шаҳри душанбе пайваста чораву тадбирҳои зарурӣ андешида шуда зеристгоҳҳои барқӣ дар тавозуни ҷамъият мавҷуд буда дар ҳолати хуби корӣ нигоҳ дошта мешаванд. дар ҳамин замина дар зеристгоҳи барқии ваҳдат 110/6 киловолт ки дар ноҳияи исмоили сомонии шаҳри душанбе воқеъ аст, як қатор корҳои назаррас анҷом дода шуд. аз ин зеристгоҳ тавассути хатти интиқоли барқи кабелии 110 киловолта ба зеристгоҳи барқии парламент барқ интиқол дода мешавад. корҳои васлу насби ҷудокунакҳо дар ин зеристгоҳ аз тарафи мутахассисони баландихтисоси филиали ҷамъияти саҳомии кушодаи шабакаҳои интиқоли барқ дар шаҳри душанбе бо сифати баланд анҷом дода шудааст. баҳри таъмини мунтазам ва бемаъмунияти қувваи барқ ҳамчунин дар доираи корҳои анҷомёфта дастгоҳи худкори захиравӣ насб карда шудааст, ки дар ҳолати зарурӣ фавран фаъол мегардад. дар доираи амалигардии барномаи маблағгузории иқтисоди сабз дар вилояти Хатлон қитъаҳои намоишии иқтисоди сабз ифтитоҳ гардида, онҳоро мутахассисон дар соҳаи энергетика ва кишоварзӣ таҷрибаи пешқадам ва натиҷаовар муаррифӣ карданд. идомаи мавзӯъ дар гузориши ҳамкоронамон. бо ҷонибдорӣ аз сиёсати роҳбарияти олии ҷумҳурии Тоҷикистон вобаста ба масоили обу иқлим ва рушди устувор дар вилояти Хатлон ду қитъаи намоишӣ ки ба самтҳои энергетика ва кишоварзӣ мансуб мебошанд ифтитоҳ гардида, зимни муаррифии онҳо иттилоъ дода шуд, ки лоиҳаҳои мазкур дар доираи барномаи маблағгузории иқтисоди сабз ГЕФ-2 дар Тоҷикистон амалӣ гардида, аз ҷониби Бонки Аврупоӣ таҷдид ва рушд бо дастгирии донорҳо аз Кореяи Ҷанубӣ, Австрия ва Хазинаи иқлими сабз амалӣ мегарданд. Барномаи ГЕФ-2 Тоҷикистон дар гузариш
густариши кишвар ба иқтисоди сабз нақши муҳим дошта барои рушди сармоягузорӣ ба технологияҳои сабз дар бахшҳои кишоварзӣ, манзилӣ ва тиҷоратӣ маблағгузорӣ менамояд ки он тавассути муассисаҳои молиявии шарик аз ҷумла Бонки Арванд, Бонки сармоягузорӣ ва қарзии Тоҷикистон, ташкилотҳои амонатии қарзии хурди Имон Интернешнл ва Ҳумо дастрас мешаванд. Яке аз лоиҳаҳои асосии системаи ҳибридии барқи офтобӣ дар филиали ташкилоти амонатии қарзии хурди Ҳумо дар шаҳри Бохтар мебошад ки он намунаи равшани технологияи муосир барои коҳиши хароҷоти нерӯи барқ, баланд бардоштани энергия самаранокӣ ва таъмини барқ дар манотиқи дурдаст муҳим арзёбӣ карда шуд. Это экономически выгодно. Окупаемость достаточно срочная или очень быстрая. И мы беречем еще окружающей среде. Как и мы это видим в МД Хумо, это отлично работает. Все остальные свечки зажигают, у них светит свет внутри отделения. Это просто замечательно. қитъаи дуюми инноватсионии намоишӣ дар шакли гармхона ки дар деҳаи 8 марти ноҳияи Вахш воқеъ дар хоҷагии деҳқонии Танзила ки мизоҷи Бонки Арванд мебошад бунёд гардидааст, ҳамчун аввалин майдон барои намоиши ҳалҳои баландсамар аз ҷиҳати технологӣ пешқадам ва экологӣ тоза дар соҳаи кишоварзӣ арзёбӣ гардид. Гармхонаи мазкур бо усули обёрии қатрагӣ масрафи обро 50 то 70% кам намуда ҳосилнокиро зиёд менамояд. Панелҳои офтобии энергия самаранок таъминоти мустақили нерӯи барқро таъмин мекунад. Системаҳои истеҳсоли биогаз партовҳои органикиро ба манбаъҳои арзишманди энергетикӣ табдил медиҳад ва кишоварзии амудӣ истеҳсоли маҳсулотро дар майдонҳои маҳдуд зиёд менамояд. дар ҳамкорӣ бо барномаи ГЕФ ва Бонки Арванд як гармхонаи замонавӣ сохтем ки дар ин гармхона тамоми сол маҳсулотҳои кишоварзӣ парвариш намудан мумкин аст. Мо дар як қисми гармхона бо партовҳои биологӣ гази табиӣ истеҳсол намудем ки оилаи моро пурра бо гази табиӣ таъмин мекунад. мутахассисон иброз намуданд ки ин гуна технологияҳои сабз метавонад самаранокии хоҷагиҳои кишоварзиро баланд бардошта, таъсири экологиро коҳиш диҳад ва даромади деҳқонони маҳаллиро афзоиш диҳад. Гуфта шуд ки қитъаҳои намоишӣ ифтитоҳ гардида ҳамчун ҷузъи ташаббуси бузурги Бонки Аврупоии таҷдид ва рушд барои ҷорӣ намудани технологияҳои инноватсионӣ дар Тоҷикистон амал мекунанд. имрӯз дар шаҳри душанбе фестивали ҷумҳуриявии ҳафтаи китоби кӯдакону наврасони Тоҷикистон оғоз гардид. Зимни баргузории фестивал намоиши китобҳои тозанашри адибони бачагона, маҳфили шеъру суруд ва намоиши ҳунарҳои мардумӣ баргузор гардид. Аз ҷараёни фестивали мазкур Зоир Насруллозода гузориш медиҳад. ҳамасола дар ҷумҳурӣ аз 2 то 9 апрел фестивали ҷумҳуриявии ҳафтаи китоби кӯдакону наврасони Тоҷикистон ва намоиши китобҳо таҳти унвони «Китоб шамъи дили инсон» баргузор карда мешавад ки диққати ҳазорон хонандаро ба китобхона ҷалб менамояд. Бояд тазаккур кард ки фестивали мазкур бо ташаббуси Вазорати фарҳанг ва Китобхонаи давлатии бачагонаи ҷумҳуриявӣ ба номи Мирсаид Миршакар доир шуда, ҳадаф аз он тарғиб ва оммавигардонии хониш дар байни кӯдакону наврасон, ҷалб намудани таваҷҷӯҳи хонандагони наврас аз ҷумла хонандагони эҳтимолӣ ба китобу хониш ба китобхона ҳамчун маркази иҷтимоии фарҳангӣ, ташаккули одат ва малакаҳои хониш ва дар ин замина мусоидат намудан ба такомули фарҳанги иттилоотии кӯдакону наврасон мебошад. Дар оғози фестивал намоиши китобҳои тозанашри адибони бачагона доир гардида, саҳни китобхона бо ҳунарнамоии навозандагону сиркбозони моҳир фазои идонаро соҳиб гашт. Вазифаҳои фестивал таъмин намудани иштироки фаъолонаи кӯдакон дар баргузории чорабиниҳои гуногуни фарҳангӣ, рушди ҷаҳонбинӣ ва бедорсозии шавқу рағбати онҳо ба донишомӯзӣ, дастовардҳои илмӣ техникӣ, технологияи муосир, бунёдкориву созандагӣ ва тарбияи хислатҳои беҳтарини инсонӣ ба шумор меравад. баргузории фестивали ҳафтаи китобҳои кӯдакону наврасони Тоҷикистон ин қабл аз ҳама барои ошноӣ бештар пайдо кардани насли навраси Тоҷикистон ба осори нависандагони Тоҷикистон мебошад ва чӣ хуш аст ки тӯли як ҳафта хурдсолон имкон пайдо мекунанд ки бо шоирон ва нависандагони дӯстдоштаи худ аз наздик оид ба нақшу мақоми адабиёти кӯдакону наврасон дар тарбияи маънавӣ насли наврас, яъне бо саволҳои худ посухҳои мувофиқ гиранд. Чунки таи як ҳафта дар тамоми китобхонаҳои мамлакат ба ифтихори баргузории фестивали
ҳафтаи китобҳои кӯдакону наврасони тоҷикистон чорабиниҳои муҳим аз қабили баргузории намоишҳои китобӣ, ташкил ва гузаронидани конференсияҳо, вохӯриҳо, қабл аз ҳама бо адибони яъне сатҳи ҷумҳуриявӣ ва албатта адибони маҳалҳо, яъне адибоне ки дар ноҳияву шаҳрҳо ва вилоятҳои тоҷикистон яъне асарҳо эҷод карданд, кӯдакони хурдсол метавонанд бевосита ба ашъори тозанашри адибони худ ошноӣ пайдо кунанд. дар ҷараёни фестивал як қатор чорабиниҳо ба нақша гирифта шудааст. аз он ҷумла тариқи вохӯриҳо бо шоирону нависандагон ва адибону олимон, намоиш, савдо ва шиносоӣ бо китобҳо, қироати шеърҳо, беҳтару бештар шинос кардани насли наврас бо таърихи миллат, дастовардҳои истиқлолияти миллӣ, мероси баландғояи гаронбаҳои ниёгон мебошад. баргузории чунин фестивалҳо дар навбати худ заминаи мусоид фароҳам меоранд то хонандагон ба китобҳои тоза нашр дастрасӣ пайдо намоянд. ҳамчунин ин гуна чорабиниҳои самарабахши оммавӣ бо мақсади тарбияи насли наврас дар рӯҳияи созандагӣ, ташвиқу тарғиби ҳамаҷонибаи асарҳои замонавӣ ва хонданбоби адибону олимон ва ғайра дар тамоми шаҳру навоҳии ҷумҳурӣ доир карда мешавад. дар донишкадаи давлатии фарҳанг ва санъати тоҷикистон ба номи Мирзо Турсунзода чорабинии фарҳангӣ баргузор гардид. дар ин тадбири мазкур вобаста ба фаъолияти ҳунарпешаи халқии тоҷикистон, ҳаҷвнигори шинохта Шодравон Аловиддин Абдуллоев ва саҳми он дар рушди санъати ҳаҷв маърузаҳо пешниҳод гардид. имрӯз дар донишкадаи давлатии фарҳанг ва санъати тоҷикистон ба номи Мирзо Турсунзода чорабинӣ баргузор гардид. дар чорабинӣ намояндагони аҳли фарҳангу санъат ва омӯзгорону донишҷӯён иштирок намуданд. иброз гардид ки Аловиддин Абдуллоев 15 майи соли 1965 дар шаҳри Бохтари вилояти Хатлон таваллуд шуда ва 17 феврали соли 2023 дар синни 57 солагӣ аз олам даргузашт. ҳунарманд соли 1989 донишкадаи давлатии санъати ба номи Мирзо Турсунзодаро хатм карда, корро дар театри мусиқии маъзакавии шаҳри Қурғонтепа оғоз намудааст. ӯ дар ин ҷо ба ҳайси ҳунарпеша ва коргардон бо муваффақият кор карда чандин солҳо роҳбари ин театрро бар дӯш дошт. Аловиддин Абдуллоев барои нақшҳои мондагор ва хидматҳои пурарзиш соли 2006 бо унвони ҳунарпешаи шоистаи Тоҷикистон ва соли 2013 бо унвони ҳунарпешаи халқии Тоҷикистон сарфароз гаронида шуд. ҳунарманди маъруф бо барномаи шӯхиҳои Аловиддин ки солҳои зиёд таҳия менамуд, байни тамошобини тоҷик аз маҳбубияти хос баҳравар буда, ҳаводорони ҳунараш рӯз то рӯз меафзуданд. дар идомаи чорабинӣ як зумра ҳунармандон аз ҷониби раёсати донишкада бо сипоснома қадрдонӣ карда шуд. бо ибтикори ташкилоти ҷамъиятии маркази фарҳангии тоҷикон дар донишгоҳи техникии алоқа ва информатикаи Москва ба ифтихори ҷашни байналмилалии Наврӯз чорабинии тантанавӣ баргузор гардид. Зафар Қаюмзода гузориш медиҳад. дар ҳамоиши ҷашнӣ масъулони донишгоҳи техникии алоқа ва информатикаи Москва, намояндагони мақомоти марбутаи кишвари иқомат, доираҳои илму фарҳанг, намояндагони корпуси муқими дипломатии Москва ва тоҷикони муқими Русия иштирок намуданд. зимни баргузории чорабинии идона зикр шуд ки Наврӯз рамзи ваҳдату сарҷамӣ ва таҳкиму густариши арзишҳои муқаддаси миллӣ ба ҳисоб рафта, дар арафаи он тамоми қишрҳои ҷомеа бо ҳисси эҳтиром ба суннатҳои ниёгон ин ҷашни қадимаи миллиро гиромӣ медоранд. ба таъкиди иштирокчиёни чорабинӣ, ин ҷашни фархонда ки бо ташаббуси пайгиронаи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва кишварҳои ҳавзаи Наврӯз чанд сол қабл соҳиби мақоми байналмилалӣ шуд, чун қадимтарин ва зеботарин ҷашни мардуми мо ба ҳисоб меравад. ҳамзамон ҳукумати Тоҷикистон дар давоми солҳои соҳиби истиқлолӣ бо мақсади арзгузорӣ ба арзишҳои миллию фарҳангӣ, аз ҷумла ҷиҳати боло бурдани эҳтирому мартабаи Наврӯз тадбирҳои мушаххасро амалӣ менамояд. Наврӯз ҷашнест ки инсонҳоро муттаҳид карда ба сӯи ваҳдату созандагӣ ва солу субот ҳидоят менамояд. Наврӯз ҷашни хушиву шодӣ ва хушбахтиву гармӣ мебошад. ин хусусиятҳои Наврӯзро дар ин ҷо мушоҳида намудем. истиқболи гарму самимӣ аз Наврӯз шодиву хурсандӣ ва рақсу суруду
фазои ҷашнӣ. Дар чорабинӣ барномаи фарҳангии бошукӯҳ аз ҷониби донишҷӯёни тоҷик ва ташкилоти ҷамъиятӣ Маркази фарҳангии тоҷикон дар шаҳри Москва пешниҳодӣ ҳозирин гардид. Дар ин замина иштирокдорон бо фарҳанги пурғановат, мероси маънавӣ, санъат ва анъанаи мардуми тоҷик шинос шуданд. мусиқии ноби тоҷикӣ, оҳангҳои дилнишин ва рақсҳои зебои донишҷӯёни тоҷик аҳли нишастро дар фазои зебогӣ ва пурнишод қарор дод. дар идома тавассути видеороликҳо фарҳанг, ҳунарҳои мардумӣ, хӯроку либосҳои миллии тоҷикон ва маконҳои сайёҳии Тоҷикистон намоиш дода шуд. меҳмонони ҷашни наврӯзии тоҷикон ба хӯрокҳои миллии тоҷикӣ мароқиб беандоза зоҳир намуданд. зафар қаймзода, хуршеди саидаҳмад, шаҳри Москваи Федератсияи Русия барои барномаи иттилоотии ахбор. эътироф ва таҷлили ҷашни аҷдоди наврӯзи хуҷаста аз ҷониби ҷомеаи ҷаҳонӣ шаҳодати бебаҳси эътирофи таъриху тамаддуни пурғановат, фарҳанг, расмуоин ва анъанаҳои ибратомӯзи гузаштагон буда, таҷлили пуршукӯҳи он дар саросари ҷаҳон нишони эҳтиром ба суннатҳои деринаи мардуми ориёи табор аст. наврӯз дорои унсурҳои хос мебошад ва он ифодакунандаи бедоршавии табиат, покии рӯҳу равон, истиқболи рӯзи наву кору пайкори накӯ аст. бахшида ба ҷашни байналмилалии наврӯз дар шаҳру ноҳияҳои мамлакат чорабиниҳои фарҳангӣ ва ҳамоишҳои илмӣ баргузор гардида истодааст ки аз ҷараёни онҳо хабарнигорони мо гузориш медиҳанд. ба муносибати иди байналмилалии наврӯз дар шаҳри хуҷанд конфронси илмии назариявӣ таҳти унвони эмомалӣ раҳмон эҳёгари ҷашну анъанаҳои миллии тоҷикон баргузор гардид. қабл аз оғози ҳамоиш иштирокдорон бо намоиши анъанаҳои миллӣ аз ҷумла ҳунарҳои мардумӣ, таомҳои миллӣ, алаи модар, маросими хонадоршавии навҷавонон ва шеъру таронахонӣ шинос шуданд. иброз гардид ки наврӯзи оламафрӯз рамзи покиву сафо, шодиву нишод, умеду орзуҳои нек ва таҷассумгари суннатҳои волои аҷдодӣ мебошад. ин ҷашни бузург паёми созандагӣ, бунёдкорӣ, дӯстиву рафоқат ва ҳамдигарфаҳмиро ба дилҳо меорад. гуфта шуд ки дар даврони истиқлоли давлатӣ бо шарофати сиёсати хиратмандонаи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, пешвои миллат, раиси ҳизби халқии демократии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҷашни наврӯз эҳё гардида мақоми байналмилалиро касб намуд. наврӯз ҷузъи муҳими фарҳанги миллии тоҷикон ба шумор рафта, дар тӯли мавҷудияти беш аз 6000 сола чун сарчашмаи муҳими ахлоқиву тарбиявӣ барои дар рӯҳияи бунёдкориву созандагӣ, таҳаммулгароӣ, хештаншиносӣ, зебоипарастӣ, дӯстиву рафоқат, ҳамдистӣ ва некиву накӯкорӣ тарбия намудани инсоният, хизмат ва фарҳанги миллати кӯҳанбунёду соҳибтамаддуни тоҷикро дар арсаи ҷаҳон муаррифӣ намудааст. бо ифтихор иброз гардид ки маҳз бо ташаббуси пешвои миллат соли нави аҷдодӣ наврӯз мақоми байналмилалиро сазовор гардида, 6 мақом чакан, атласу адрас ва дигар осору арзишҳои бостониямон аз тарафи созмони ҷаҳонии ЮНЕСКО чун мероси фарҳанги башарӣ эътироф шуданд. ин ҳама имкони таърихӣ дод ки тоҷикон дар арсаи ҷаҳон чун миллати кӯҳанбунёду тамаддунсоз муаррифӣ гардиданд. дар идома фаъолону собиқадорон барои саҳми арзанда дар тарғибу ташвиқи ҳадафҳои оинномавию барномаи ҳизб баланд бардоштани мақоми он дар ҷомеа, мусоида дар ташкил ва баргузории чорабиниҳои муҳими сиёсӣ, тақвияти ҳисси худшиносиву худогоҳӣ ва ҷалби мардум ба корҳои созандагӣ бо медали ҷашнии 30-солагии ҳизби халқии демократии Тоҷикистон ва сипосномаи кумитаи иҷроияи марказии ҳизби халқии демократии Тоҷикистон қадрдонӣ шуданд. наврӯз ҷашнест ки инсонҳоро муттаҳид карда ба сӯи ваҳдату созандагӣ ва сулҳу субот ҳидоят менамояд. наврӯз ҷашни хушиву шодӣ мебошад. дар хадамоти давлатии муҳофизаи вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон ба муносибати таҷлили ин ҷашни бостонӣ чорабинии пуршукӯҳи фарҳангӣ баргузор гардид. қабл аз оғози чорабинӣ намоиши расму оинҳои мардумӣ, дастранҷи деҳқонон, косибону оҳангарон ва таомҳои миллии хоси наврӯзӣ баргузор гардид ки меҳмонон аз он дидан намуда ба онҳо баҳои баланд доданд. қайд гардид ки наврӯз пайвандгари наслҳо, мунодии сулҳу осоиш ва дӯстиву рафоқат байни халқҳои ҷаҳон мебошад. аз оғози моҳи март сар карда тантанаҳои наврӯзи байналмилалӣ дар тамоми қаламрави Тоҷикистони азиз бо шаҳомати хос ба роҳ монда шудааст ки аз он сокинон бо дилгармӣ ва меҳру садоқати беканор истиқбол мекунанд. бо таъкиди иштирокчиёни чорабинӣ, таҷлили наврӯз дар даврони соҳибистиқлолии мамлакат идомаи мантиқии суннатҳои неки аҷдодӣ буда барои баланд
баланд бардоштани сатҳи маърифатнокӣ ва рафтору ахлоқи ҳамидаи инсонҳо мусоидат мекунад. эҳёи расму оинҳои неки наврӯз ва тарғибу ташвиқи шоистаи он дар ҷумҳурӣ ва берун аз он собит менамояд ки тоҷикистон ватани наврӯз ва ворису посдори ин суннатҳои пурифтихори бостонӣ аст. ба хотири таҷлил аз наврӯзи байналмилалӣ озмуни беҳтарин дастархони наврӯзӣ баргузор карда шуд ки тибқи талаботи озмун ғолибон муайян гарда бо сипосномаву тоҳфаҳои хотиравӣ қадрдонӣ гаштанд. дар фарҷоми чорабинӣ барномаи фарҳангии фароғатӣ баргузор гардид ки дар он ҳунармандон бо таронаҳои марғуб хотири иштирокчиёнро шод намуданд. наврӯз яке аз муҳимтарин ҷашнҳои миллӣ ба ҳисоб рафта аз қадимулайён то имрӯз мардумро бо арзишҳои олии инсонӣ, дӯстию иттиҳод, созандагӣ ва ободкорӣ, инсонпарварӣ ва неъматҳои табиат фаро мегирад. бахшида ба ҷашни наврӯзи байналмилалӣ дар маркази ҷумҳуриявии таълимию методии кумитаи ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи граждании назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон чорабинии фарҳангӣ баргузор гардид. барномаи ҷашнӣ бо ташкили намоишномаҳои наврӯзӣ кушода шуд ки дар он намудҳои ҳунарҳои мардумӣ, намоишҳои театрӣ ва мусиқӣ ки фарҳанги бои тоҷикистон ва хусусиятҳои фарҳангии онро равшан инъикос менамуд оғоз гардид. кӯдакону наврасоне ки волидонашон дар кумитаи ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи граждании назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон фаъолият менамоянд, дар васфи баҳору наврӯз шеърҳо қироат намуданд ки аз шодии бепоёни онҳо дарак медиҳад. дар қисмати дигари ҷашнгоҳ дастурхони идонаи наврӯзӣ бо назардошти расму оинҳои миллии тоҷикӣ аз ҷумла ҳафтсину ҳафтчин ороста шуда буд. ташаббусҳои баланди инсондӯстонаи сарвари давлат дар арсаи байналмилалӣ калон арзёбӣ мегардад ки далели ин гуфтаҳо аз ҷониби юнеско наврӯзро ба феҳристи мероси фарҳанги ғайримоддии башарият ворид намудан ва 21 март ҳамчун ҷашни байналмилалии наврӯз эълон гардидан мебошад. дар қисмати охири чорабинӣ аз ҷониби кормандони кумита барномаи фарҳангӣ пешниҳод гардид ки хотири тамошобинон ва ҳозиринро болида намуданд. ҷашни наврӯз аз қадимтарин ва густурдатарин идҳои мардумони ориёитабор ба ҳисоб рафта умри беш аз 6000 сола дорад. наврӯз худ анъанаи рӯзи навро дошта дар аввали соли хуршедӣ таҷлил карда мешавад. наврӯз ҷашни фарорасии баҳори нозанин, зиндашавии табиат, оғози корҳои деҳқонӣ, айёми баробаршавии шабу рӯз буда аз соли 2010 инҷониб унвони байналмилалиро ба худ касб кардааст. сокинони ҷамоати деҳоти заргари ноҳияи кушониён наврӯзи байналмилалиро бо риояи урфу анъанаҳои хосаш дар сатҳи баланд самимона истиқбол намуданд. ба хотири дар сатҳи баланди фарҳангиву риояи ҳама оинҳои неки баҳору наврӯз истиқбол гирифтани ин ҷашни байналмилалӣ, сокинони ҷамоати мазкур бахусус бонувону ҷавондухтарон бо пешниҳоди намунаи дастовардҳои худ оростани хони пурнозу неъмати наврӯзӣ, хусусан ҳафтсину ҳафтшин ки инъикосгари расму оинҳои ниёгонамон мебошад, ба намоиш гузоштанд. ҷаҳонишавии наврӯз мо ворисони ин ҷашни зебову ҳумоюни аҷдодиро водор месозад ки дар баробари ифтихор кардан инчунин барои минбаъд дар сатҳи баланд таҷлил ва эҳё намудани суннатҳои ахлоқиву маънавӣ ва фарҳангиву миллии он иқдомҳои бештар намоем ва ба аҳли олам ҷиҳати муаррифӣ намудани фазилатҳои волои инсондӯстонаи он пайваста азму талош намоем. солҳои охир иштирок ва ғолибияти хонандагони тоҷик дар олимпиадаҳои байналмилалӣ зиёд шудааст ки ин натиҷаи тадбирандешиҳои пайвастаи ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон мебошад. хонандагони тоҷик бо 11 медал аз олимпиадаи байналмилалие ки аз 29 то 31 март дар ҷумҳурии қазоқистон баргузор гардид ба ватан баргаштанд. гузориши қамариддин ҳусейнзода. ғолибону иштирокчиёни олимпиадаи байналмилалиро дар фурудгоҳи байналмилалии шаҳри душанбе омӯзгорони муассисаҳои таълимӣ ва наздикону пайвандон гарму самимӣ истиқбол гирифтанд. хонандагони тоҷик дар олимпиадаи байналмилалии Informatics Asia 2025 аз 29 то 31 март дар шаҳри остонаи ҷумҳурии қазоқистон аз рӯи 9 категория баргузор гардид ки дар он хонандагони тоҷик сазовори 11 ҷойи намоён, 2 ҷойи дуюм ва 9 ҷойи сеюм гардиданд. мо дар олимпиадаи байналмилалии Informatics Asia 2025 дар Қазоқистон иштирок варзидем ва сазовори ҷойи сеюм гардидем ва миннатдории худро ба пешвои муаззами миллат
муҳтарам ҷаноби олӣ Эмомалӣ Раҳмон мерасонам. Барои мо чунин шароитҳо фаро оварданд, ки мо дар ин озмунҳои сатҳи баланд иштирок менамоем ва парчами ҷумҳурии Тоҷикистонро баланд мебардорем. олимпиадаи байналмилалӣ бо мақсади баланд бардоштани сатҳи дониши хонандагон ва ҷалби таваҷҷӯҳи наврасону ҷавонон ба фанҳои табиатшиносӣ дақиқ баргузор гардида имкон медиҳад ки нерӯи зеҳнии наврасон инкишоф ёбад. дар заминаи дастгириҳои пайваста ва фароҳамсозии шароити мусоид барои омӯзиши тамоми илмҳо аз ҷониби ҳукумати мамлакат таваҷҷӯҳи наврасону ҷавонон ба илмҳои дақиқ ва табиатшиносӣ аз ҷумла физика, математика, инчунин биологияу экология бештар шуда, дар ин раванд иштироки онҳо дар олимпиадаҳои байналмилалӣ зиёд гардидааст. ҳоло хонандагони тоҷик аз фанҳои табиӣ риёзӣ бо ҳамсолонашон аз давлатҳои бештари дунё рақобати арзанда нишон дода мақоми Тоҷикистонро дар арсаи ҷаҳонӣ боз ҳам баланд мебардоранд. бинандаҳои азизу гиромӣ, ин буд нашри муфассали барномаи иттилоъоти ахбор. саломат бошед. салом бинандагони гиромӣ, шуморо бо вазъи ҳавои мамлакат барои пагоҳ 3 апрели соли 2025 шинос менамоем. мутахассисони агентии обу ҳавошиносии мамлакат иттилоъ медиҳанд, ки дар вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон ҳавои тағйирёбанда пешгӯӣ шуда, дар ноҳияҳои алоҳида боришоти борон дар назар аст. ҳарорати ҳаво дар ғарби вилоят шабона 5 дараҷа